مقابل ازبکستان دویمو بازی بسیار جالب و دیدنی در سالهای قبل. موندگار باشد که این دو دسته صورت گرفته بودند و امیدوار میشیم که دسته ما تحت رهبری پتر شگرد آن ناکامی آخری که بود با یک غلبه بسیار هم خوب و بازی جالب آن رو تلافی میکنند و همین حالا برای ما و شما هیئت‌های عملیه هر دسته پیشنهاد میشود. ازبکستان چطور میبینیم با طرح جایگیرشوی 3-4-3 امروز میدانداری میکند. در خط دروازه با تیرالی ارگاشف رقم 16 فوتبالبازانی که در میدان هستند جمشید اسکندرов رقم 8 کاپیتان است، رقم 2 علیبек давронов، رقم 5 عبدالقادر حسینов، رقم 6 ابراهیم خلیل یولداشев، رقم 18 عبداللهیف، رقم 20 اکمل мазговой، رقم 22 دلشاد سعیدов، رقم 23 جسورбек яхшибоев، رقم 24 бобур абдихолиқов، рақами 27 ҷамшед болтабоев имрӯз дар ҳайати асосӣ ба майдон баромаданд. бо сабаби он ки чанд вақти охир мураббии асосии дастаи мазкур Сречко Катанес бемор аст, роҳбарии дастаро ёварони ӯ Владо Радаманович ва ҳамчунин Алеш Ке бар уҳда доранд. ҳайати дастаи мунтахаби мо бошад дар рафти бозии имрӯза Татаври Зайл аст, дар хати дарвоза Рустам Ятимов, рақами 1 футболбозоне ки дар майдон ҳастанд, рақами 19 капитани даста Аҳтам Назаров, дифоъгарони дигаре ки имрӯз вориди майдон шуданд, рақами 2 Зоир Ҷурабоев, рақами 5 Манучер Сафаров, рақами 6 Ваҳдат Ҳанонов, ним муҳофизатгарон Парвизҷон Умарбоев, рақами 7 рақами 8 Амирбек Ҷурабоев, рақами 10 Алишер Ҷалилов, рақами 15 Шервонӣ Маҳбатшиев, рақами 17 Эҳсони Паршанбе ва рақами 21 Манучер Ҷалилов ба ҳисоб мераванд. Петр Шегард аз кишвари Хорватия ба ҳайси сармураббии дастаи мунтахаби мо фаъолият карда истодааст ва албатта баъзан саволҳо ҳам пайдо мешаванд, хело саволҳои зиёд ба кори ӯ, ба интихоби футболбозон ва умедвор мешавем ки дар ҷараёни бозии имрӯза ба ҳар ҳол футболбозони мо ва истиёди мураббиён алорахми он ҳама мушкилие ки дар бозиҳои охир буд кӯшиш мекунанд як натиҷаи мусби, як бозии хубу ҷолибро барои мову шумо пешниҳод кунанд. мо болотар гуфтем ки дар гурӯҳ вақте дастаҳои мазкур бо ҳам рӯбарӯ шуда истоданд, аллакай натиҷаи рақобати дигаре ки дар ҳамин гурӯҳ буд имрӯз барои ҳар ду даста ҳам шояд маълум бошад. Бинандагон албатта огаҳӣ доранд ки чанд лаҳза пештар аз ин рақобати дигари даври гурӯҳӣ бо иштироки дастаҳои Туркманистон ва Уммон ҷамъбаст шуд. Аз маркази майдон инҷо тӯбро ба бозӣ медароранд ва уммониҳо дар ҳамон бозӣ бо ҳисоби 2-0 тавонистанд Туркманистонро шикаст диҳанд. Акнун Уммон бо ба даст овардани 4 хол дар гурӯҳ дар зинаи дуюм аст. барои он ки мо дар гурӯҳ ҷои дуюмро ишғол кунем, инҷо бархурди футболбозон ба назар мерасад. барои мо дар рафти ҳамин набард ҳатман ва ҳатман пирӯзӣ лозим аст, яъне бо кадом ҳисоб фарқаш нест, танҳо ғалаба моро метавонад дар гурӯҳ ба ҷои дуюм барорад. зеро ӯзбекистон дар ту бозии қаблӣ аллакай 2 пирӯзӣ дорад. бар муқобили Уммон ва Туркманистон онҳо зафар ёфтанд ва зинаи якумро дар гурӯҳ маҳз онҳо ишғол карда истоданд. инҷо андаке мушкили техникӣ дар пахши бозӣ дида мешавад ки ҳайати моро дар ҳамин лаҳзаҳо акнун боз ҳам такроран пешниҳод карда истоданд. хуб, ӯзбекистон бо Эрон ғолиби гурӯҳи Б ки дар шаҳри Бишкек рақобатҳои гурӯҳи мазкур сурат гирифт дар финал рӯбарӯ мешаванд. ин чиз аллакай маълум аст. рӯзи 20 июн мо шуморо рақобати финалӣ интизор аст ва худи ҳамон рӯз соати 18:30 рақобат барои ҷои сеюм сурат мегирад бо ишоки ду дастае ки дар гурӯҳҳои А ва Б ҷойҳои сеюмро ишғол карданд. айни замон аз гурӯҳи дигар ин маълум аст дастаи Қирғизистон мебошад ки бо ҳисоби техникии 3-0 Афғонистонро дар бозии якум шикаст дода буд. онҷо як моҷарои калон ҳам ба вуҷуд омад ва барои он ки дар гурӯҳ ҷои дуюмро ишғол кунанд, футболбозони мо имкон доранд то дар рафти набарди имрӯза гӯем соҳиби 3 холи зарури шаванд. мо дар ду бозии қаблӣ 2 мусовӣ дорем, ҳам бо Туркманистон ва ҳам бо Уммон бо ҳисобҳои 1-1 бозӣ кардем ва дар сурати комёбӣ дар ин бозӣ имкон ҳаст то ин ки миллипӯшони мо дар гурӯҳ сазовори ҷои дуюм шаванд ва барои иштирок дар рақобат барои ба даст овардани нишони биринҷии мусобиқаи ҷоми миллатҳои кафа ки бори нахуст баргузор мешавад мубориза баранд. Петр Шегардро бори дигар барои мо шумо нишон дода истоданд. бозигарони мо оҳиста-оҳиста акнун тӯбро ба ихтиёри худ мегиранд. Амирбек Ҷурабоев пасиҳо ба канори рост, аз инҷо боз ҳам тӯб ба қафо баргардида мешавад. ин нуктаро ҳам бояд гуфта гузарам ки бинандагони гиромӣ дар ҳайати аввалияи дастаи мунтахаби кишварамон ба фарқ аз бозии қаблӣ имрӯз мо шоҳиди 2 тағйирот шудем. аз ҷумла дар ҳайат Алиҷони Айнӣ ва Табрез Исломовро мо намебинем. ба ҷои Табрез дар
канори чапи хатти дифоъ капитени дастаи мунтахаби кишварамон Аҳтам Назаров ба саф баргашт ва аз дақиқаи аввал вориди майдон шудааст. Дар хатти миёнаи майдон бошад дар нақши ним муҳофизатгари ҳуҷумкор акнун Шервонӣ Маҳбатшоев ба ҷои Алиҷони Айнӣ имрӯз аз дақиқаи аввал вориди майдон шуд. Ана ин ду тағйирот дар ҳайати мо имрӯз дида мешавад. Ваҳдат Ҳамонов тӯбро аз майдон берун карда истодааст. Андаке барои ӯ ҳам мушкил буд, вале агар ҳамдастаҳо боз ҳам дар канор худро нишон медоданд, шояд мумкин буд ки тӯбро аз майдон берун накунад ӯ, балки пас диҳад ба ҳамдастаҳояш. Сречко Катанецкий мураббии словенӣ ба ҳисоб меравад. Тамоми чанд вақти охир ҳидояти дастаи мунтахаби Ӯзбекистонро бар дӯш дорад, аммо ҳамон тавре ки ман болотар гуфтам, айни замон ӯ бо сабаби беморӣ ба дастаи мунтахаби Ӯзбекистон роҳбарӣ карда наметавонад ва баъзе аз мушкилиҳои дигари оилавӣ ҳам барои ӯ пайдо шудааст. Аз ин хотир ҳоло мо ӯро баъзи сармураббӣ дар бозиҳои охири дастаи мунтахаби Ӯзбекистон намебинем, аммо ёварони ӯ ки боиста аз кишвари Словения ҳастанд, яъне ҳамватанонаш Владо Радманович ва Алеш Ке баъси ёварон хеле хуб фаъолият карда истоданд. Умарбоев зарбаи задаи ӯ ва бубинед ки дар ин ҳолат чӣ ишора мешавад. Аз назди дарвоза бояд тӯ ба бозӣ дароварда шавад. Ба назари ман Парвизҷон Умарбоев инҷо вариантҳои дигарро аслан дида набаромад. танҳо ва танҳо ҳадафаш иҷрои зарба буд ва дар иҷрои зарба ҳам хато мекунад. имкони бисёр хуб, махсусан пасро инҷо Манучер Ҷалилов аз ӯ интизор буд, аммо пас умуман сурат нагирифт ва Умарбоев хост зарба занад, зарба ҳам зад. ва чӣ тавре мо шумо мебинем тӯба аз майдон берун мешавад. Нахустин вазъияти хатарнокро метавонем ишора кунем бо иштироки футболбозони кишварамон ки дар сонияҳои поёнӣ дақиқаи чоруми рақобат ба вуҷуд омад, аммо бозигарони мо аз ин имконият самаранок истифода бурда натавонистанд. Акнун ҳуҷуми ҷавобии футболбозони Ӯзбекистонро мебинем. Партофти тӯ ба дохили ҷаримагоҳ бисёр ҳам хатарнок аст. Тӯба аз бозигарони мо гузашт. чун дар мавриди ҳайати аввалияи интихоб кардаи сармураббии дастаи мунтахаби кишварамон болотар гуфтем ки ба фарқ аз бозии гузашта ду тағйирот имрӯз Петр Шегарт ворид кардааст. Дар мавриди ҳайати аввалияи дастаи мунтахаби ҳариф Ӯзбекистон ҳам бояд ин нуктаро гуфта гузарам ки аслан дар ҳайати ин даста имрӯз тағйиротҳо бениҳоят зиёд аст ва дар бозии охирине ки онҳо дар муқобили Туркманистон доштанд, ҳамон ҳайатро агар мо бо ҳайати имрӯза муқоиса кунем, пас мебинем ҳамагӣ ду футболбоз аз ҳамон ҳайати аввалияи бозии қаблӣ имрӯз аз дақиқаи аввал вориди майдон шуданд. Инҳо ним муҳофизатгарон Акмал Мазгавой ва ҳамчунин Дилшод Саидов ҳастанд. Дигар дар ҳамаи мавқеъҳо чеҳраҳои нав ба майдон баромаданд. Аз ҷумла дарвозабони ин даста Ботирали Эргашев нахустин бозии худро чанд муддат пештар аз ин дар дастаи мунтахаби Ӯзбекистон гузаронида буд. Имрӯз барои ӯ ин дуюмин рақобате аст ки дар ҳайати асосии дастаи Ӯзбекистон доир карда истодааст. боз як ҳолати дигаре ки рафти бозӣ манъ карда мешавад.
ҳошимӣ, аз шумо мазорат мепурсем барои пайдо шудани баъзе аз мушкилиҳои техникӣ дар ҷараёни пахши бозии дастаҳои мунтахаби Ӯзбекистон ва Тоҷикистон ва инак мо имкон дорем ки бозам дар пахши мустақим ҷараёни ин рақобатро пешниҳоди шумо кунем ва ҳамон тавре ки болотар ишора кардам, бозии бисёр муҳим аз нигоҳи мавқеъгирии дастаҳо дар гурӯҳ барои мо ба ҳисоб меравад. Аммо барои дастаи Ӯзбекистон ки дар ду рақобати аввал тақдири баромадан ба финалро барои худ ҳаллу фасл кард, бозии имрӯза чандон муҳимият надорад бевосита аз нигоҳи мавқеъгирӣ дар гурӯҳ. Аммо чӣ тавре медонем, инҷо ҳоло ҳуҷуми футболбозони дастаи Ӯзбекистон ба назар мерасад ва Ваҳдат Ҳанонов ин ҳолатро кӯшиш кард бартараф намояд. Зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи Ӯзбекистон аст. Дар ин ҳолат акнун ба ҳуҷум пайвастшавии Иброҳим Халил Юлдошев ба назар мерасад ва маҳз ӯ буд ки партофти тӯбро анҷом дод, аммо дифоъгари марказии мо Ваҳдат Ҳанонов ин ҳолатро бартараф кард. Зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи мизбон. барои иҷрои зарба ҳоло тайёрӣ мебинад Ҷамшед Искандаров, капитани даста. Партофти тӯбро мебинем, боз ҳам вазъияти хатарнок ва як илоҷ карда бозигарони мо ин ҳолатро бартараф карда истоданд. Фишор бениҳоят зиёд аст дар ҳамин дақиқаҳо ҷониби дарвозаи мо. дар ҳамин гуна лаҳзаҳо албатта кӯмаки ҳамаҷонибаи футболбозони дастаамон дар гӯем тамоми нуқтаҳо лозим аст ба якдигар. илова бар ин ҳамлагарон ва нимуҳофизатгарони мо ҳам бояд хело ҳам поинтар фаромада дар гӯем бартараф кардани ҳуҷумҳои рақиб саҳми худро бояд гузоранд. Ӯзбекистон ба осонӣ боз ҳам ҳуҷуми навбатии худро ташкил мекунад. Маркази майдонро бе ягон маъмуният онҳо чӣ тавре мебинед убур карда истоданд. хуб, гурӯҳи доваронро ба шумо болотар шинос накардам. таҳти роҳбарии Ҳасан Акрамӣ аз кишвари Эрон гурӯҳи доварон имрӯз дар рафти рақобат кор мекунанд. ба ӯ дар канорҳо Муҳаммадризо Мансурӣ ва ҳамчунин Ҳасан Зиҳерӣ кӯмак мерасонанд. довари чаҳорум Кирилл Левников аз кишвари Русия аст. комиссари бозӣ Кемал Токабаев аз кишвари Қирғизистон ва нозири доварон Баҳодур Качкаров аз кишвари Қирғизистон мебошад. Ваҳдат Ҳанонов паси ӯ ба Зоир Ҷурабоев. имрӯз метавонем бигӯем ки дар хатти дифоъ боз ҳам ҳамон чаҳоргонаи дифоъгарон бозӣ карда истоданд. аслан бо дар назардошти он камбудиҳо ва хатоҳое ки дар бозиҳои қаблӣ буд, бисёриҳо пешниҳодам мекарданд ки чаро варианти гузаштан ба се дифоъгари марказиро дида намебарояд Петр Шегард. инҷо Эҳсон тӯбро аз даст медиҳад ва худи ӯ боз тӯбро баргардонда истодааст. Амирбек Ҷурабоев. дифоъгарони марказии мо Зоир Ҷурабоев ва ҳамчунин Ваҳдат Ҳанонов ҳастанд. аз канори рост Манучер Сафаров, аз канори чап бошад Ахтам Назаров бозӣ карда истоданд. ва агар аҳамият дода бошед, мо танҳо як ҳуҷумкунандаи марказӣ дорем. Манучер Ҷалилов. Шервонӣ бештар ба канор гузашта кӯмак мерасонад. ҳамчунин Алишер Ҷалилов ҳам дар навбати худ ба ҳайси ҳуҷумкунандаи канорӣ дар баъзе аз мавридҳо аз худ дарак дода истодааст. аммо дар умум танҳо метавонем бигӯем ки як ҳамлагари марказӣ дорем. фурсати бисёр ҳам хуб метавонад пайдо шавад. қоидаи бозӣ дар ин ҳолат вайрон шуд. бисёр гузариши хуб буд аз ҷониби бозигари мо дар ҳамин ҳолат ва зидди Шервонӣ Маҳбатшоев. қоидаи бозӣ вайрон шуд. вазъияти стандартии бисёр хуберо футболбозони мо ҳамин лаҳзаҳо дар ихтиёр доранд. ва ҷолиб медонед чи аст? инҷо хело наздик ба марказ аст намин лаҳзае ки қоидаи бозӣ вайрон карда шуд ва аз ин нуқта имкон ҳаст то зарба мустақиман ҷониби дарвозаи ҳариф равон карда шавад. аз байни футболбозони зиёдамон ки дар назди тӯб қарор доштанд, Парвиз Умарбоев тӯбро гузошт ва маълум мешавад ки зарбаро тайёрӣ дода истодааст то маҳз худи ӯ иҷро кунад. дар паҳлӯи бошад ҳамчунин Алишер Ҷалиловро ҳам мебинем. Умарбоев, зарбаи ӯ бисёр амолӣ ва гол. ҳисоб шуда мешавад бинандагони гиромӣ дар дақиқаи 13-уми рақобат ва аз вазъияти стандартӣ ҳамон тавре ки болотар тахмин мекардем, шонси бисёр хубе пайдо мешавад. Парвизҷон Умарбоев дар сатҳи олитарин аз ин имконият истифода бурд ва тавонист ки бо як зарбаи маҳкаму қавӣ ҳисобро дар рафти рақобати имрӯза кушояд. дақиқаи 13-уми бозӣ ҳисоб шуда мешавад. вазъияти стандартие ки Шервонӣ Маҳбатшоев кор кард барои футболбозони мо имкон медиҳад ки ба дарвозаи дастаи мунтахаби Ӯзбекистон гол занем.
мухлисони мо ҳам барои тамошои бозӣ ба варзишгоҳ ташриф оварданд ва ҳатман дар ҷараёни рақобати имрӯза дастгирии онҳо ба футболбозони кишвар рӯҳу илҳоми тоза мебахшад. бори дигар мебинем аз болои девори дифоӣ бисёр ҳам оли тӯбро гузаронид ва баъдан бубинед дарвозабон бо вуҷуди ҷаҳиши худ ба тӯб расидан наметавонад. ҳам суръати зарба ва ҳам дақиқнокии зарбаи Парвизҷон Умарбоевро дар ҳамин ҳолат ба эътибор гирифтанамон лозим аст. бисёр зарбаи хуб ва саривақтӣ ки тавонистем дар дақиқаи 13 аз ин вазъияти стандартии кор кардаамон ба дарвозаи ҳариф гол занем. Парвизҷон Умарбоев таҷрибаи бениҳоят ғании бозӣ дар ҳайати дастаи мунтахаби кишварро дорад. дар умум ӯ бори 41 бо пиранҳои тими миллии кишвар ба майдон мебарад ва дар бозиҳои қаблӣ 7 гол дошт. инак имрӯз 8-умин голи худро Парвизҷон Умарбоев дар ҳайати дастаи мунтахаби кишвар ба ҳадаф мерасонад. бояд бигӯям ки охирин маротиба Умарбоев дар ҳайати дастаи мунтахаби кишвар дар ҷараёни бозие ки муқобили дастаи мунтахаби хуб дар соли 2022 дар ҷараёни яке аз бозиҳое ки дар ҳайати дастаи мунтахаби кишвар дошт бар муқобили Қирғизистон дар бозии ҷоми Наврӯз ки дар шаҳри Намангон баргузор шуда буд, хотиратон бошад, моҳи марти соли 2022 гол зада буд ва ҳамон бозӣ 1-0 ба фоидаи мо ҷамъбаст шуда буд. нахустин голи худро бошад ӯ соли 2016 ба дарвозаи дастаи мунтахаби Бангладеш зад. баъдан ду гол ба дарвозаи Фаластин, ҳамчунин як маротибагӣ ба дарвозаҳои дастаи мунтахаби Яман, Филиппин ва Непал гол задааст Умарбоев. ин 8-умин голи ӯ ба ҳисоб меравад. Ахтан Назаров партофти тӯб ба самти Манучер. инҷо бозигарони мо тӯбро аз даст медиҳанд, аммо Амирбек Ҷурабоев хело ҳам хуб ҳаракат кард. дар идома боз ҳам талоши футболбозони мо тӯбро ба ихтиёри худ баргардонидем. Шервони Мамбатшоев пас медиҳад ба канори рост. Манучер Сафаровро ӯ ба хати ҳуҷум пайваст кард, аммо чӣ тавре мебинед дифоъгари дастаи мунтахаби Ӯзбекистон Иброҳим Халил Юлдошев ин ҳолатро бартараф мекунад. аксари бозигароне ки дар дастаи мунтахаби Ӯзбекистон имрӯз аз дақиқаи аввал вориди майдон шуданд, онҳо таҷрибаи бениҳоят ками бозӣ дар ҳайати дастаи миллии Ӯзбекистонро доранд. дар ин бора шояд каме баъдтар гуфта мегузарам. ҳоло ҳуҷуми навбатии Ӯзбекистонро мебинем ва дар ниҳояти кор Зоир Ҷурабоев пеши роҳи партофти бозигари ҳарифро гирифта тавонист. Бобур Абдухолиқов бозигаре ки таҳти шумораи 24 ҳунарнамоӣ мекунад. бубинед ба ҳуҷум пайваст шуд, ба осонӣ аз Ваҳдат Ҳамонов мегузарад ва баъдан дифоъгари марказии дигари мо Зоир Ҷурабоев пеши роҳи ӯро маҳкам кард. вазъияти стандартӣ партофти тӯб хело ҳам баланд ва тӯб аз ҳама мегузарад. инҷо аз майдон ҳам акнун тӯб берун шуда истодааст. хуб, дар мавриди оне ки бозигарони феълии дастаи мунтахаби Ӯзбекистон, яъне онҳое ки имрӯз дар ҳайати аввалият ҷой гирифтанд, таҷрибаи бениҳоят кам доранд. Ботурали Эргашев дарвозабон як бозӣ дорад. хуб, ҳамчунин бозигари шумораи 2 Алибек Давронов ӯ ҳам як бозӣ дорад ва як нафари дигар ин Ҳусайнов Абдуқодир бозигари шумораи 5 ӯ ҳам як бозӣ дорад ва барои ҳар се ин футболбозон ин дуюмин бозӣ бо пиранҳои тими миллии кишвари Ӯзбекистон аст. Ахтан Назаров хело гузариши хубе дошт, аммо баъдан тӯбро аз даст дод капитани мо. дар маркази майдон Амирбек Ҷурабоев дигар бора тӯбро ба нимаи майдони ҳариф равон мекунад. ва бояд бигӯям ки аслан дар ҳар се бозие ки дар даври гурӯҳии ҷоми миллатҳои кафа дастаи мунтахаби Ӯзбекистон дошт, бо ҳайатҳои гуногун бозӣ кард. барои мисол ба фарқ аз бозии якум зидди Умон, дар бозии зидди Туркманистон ки дар даври дуюм буд рӯзи 14 июн, истиёди мураббиёни дастаи мунтахаби мазкур 7 нафарро иваз карданд ва дар бозии имрӯза бубинед 9 нафар иваз шудааст аз ҳамон таркибе ки аз дақиқаи аввал дар бозии зидди Туркманистон ба майдон баромада буд. ва истиёди мураббиёни дастаи мунтахаби Ӯзбекистон ин марҳиларо ҳамчун марҳилаи санҷишӣ ва омӯхтани чеҳраҳои наве ки ба ҳайати дастаи мунтахаби кишварашон ҷалб карданд қаламдод мекунанд. яъне ба андешаи онҳо ин албатта барои санҷидани он номзадҳое ҳаст ки давоми чанд вақти охир бисёр бозиҳои хуб нишон дода истоданд. дар Ӯзбекистон ҳамон тавре ки медонем инҷо партофти бисёр ҳам муносиб ба дохили ҷаримагоҳ, аммо Парвизҷон Умарбоев дар ин ҳолат имкон надошт ки ба тӯб бирасад, аммо ирсоли тавили тӯб ба дохили ҷаримагоҳ бисёр ҳам ҷолиб буд аз сӯи дифоъгарони мо. идомаи ҳуҷуми футболбозони Ӯзбекистонро дарҳол Зоир Ҷурабоев бартараф карда истодааст ва баъдан қоидаи бозӣ нисбати Зоир Ҷурабоев вайрон карда шуд. ҳоло Зоир ишора мекунад ки андаке дасташ лат ҳам бардошт дар ҳамон муборизае ки буд.
ва чӣ тавре медонем барои дастаи мунтахаби Ӯзбекистон албатта имкони интихоб кардан байни футболбозони сершумор вуҷуд дорад. давоми чанд вақти охир дастаи мунтахаби наврасону ҷавонон ва олимпии ин кишвар ҳам дар миқёси осиё натиҷаҳои бисёр хуберо ба даст оварда истоданд. аз ҷумла солҳои 2022-23 ҷавонони то 20 солаи ин кишвар моҳи март инҷо дар ҳамин мусобиқаи чемпионати осиё байни 20 солаҳо чемпион шуда буданд дар ҳамин майдон. ва соли гузашта бошад дастаи мунтахаби олимпии Ӯзбекистон дар финал аз Арабистони Саудӣ дар чемпионати осиё байни ҷавонони то 23 сола мағлуб шуда буд. бештар аз байни ҳамин насли футболбозон чеҳраҳои нав ба ҳайати дастаи мунтахаби Ӯзбекистон акнун даъват шуда истодааст. аммо як қатор футболбозони бисёр хуби Ӯзбекистон дар чемпионатҳои хориҷӣ ҳам бозӣ мекунанд. ва имрӯз ҳам агар ба ҳайат назар андозем дар курси бозигарони эҳтиётӣ номунасаби баъзе аз онҳоро пайдо карданамон мумкин, мисли Элдор Шомуродов ки бозигари дастаи Ромаи Италия аст ва ҳамчунин Ҷалолиддин Машарипов ки аъзои дастаи Ал-Насри Арабистони Саудӣ мебошад, ҳам дастаи Криштиану Роналдо акнун метавонем бигӯем. Элдор Шомуродов ба ҳайси футболбозии ҷуравӣ дар ҳайати дастаи Специя буд, аммо Специя ба серияи Б афтид. акнун ӯ боз баргашт ба ҳайати дастаи Рома. талоши навбатии футболбозони мо як имконияти дигар метавонад ҳоло пайдо шавад. тавассути канори рост партофти тӯбро мебинем ва Умарбоев инҷо зарба мезанад, аммо андаке зарбаи задаи ӯ хато рафт. дар ибтидои бозии имрӯза Парвизҷони Умарбоев хело ҳам хуб худро нишон дода истодааст. ғайр аз он голе ки ба таври бисёр ҳам олӣ дар дақиқаи 13 ба дарвозаи ҳариф зад, ҳамчунин агар аҳамият дода бошед дар ду ҳуҷуми охир ҳам хело фаъолона ӯ худро нишон дод. бори дигар саҳнаи такрориро мебинем. ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ аст ва Умарбоев бо сар зарба мезанад. албатта Умарбоев чандон қаду қомати баланд надорад, вале бо вуҷуди ин ҷониби дарвозаи ҳариф тӯбро мехост равон кунад, аммо зарбаи задаи ӯ чӣ тавре дидем хато рафт. талоши навбатии футболбозони дастаи Ӯзбекистонро мебинем. онҳо бештар тавассути канори чап кӯшиш карда истоданд ҳуҷумҳои худро ташкил кунанд. ирсоли навбатии тӯб ва дар ин ҳолат Ҷасурбек Яхшибоев ба қафо пас медиҳад. футболбозони мо аз уддаи бартараф кардани ин ҳолат баромаданд ва кори дастаҷамона дар ҳайати дастаи мо хело хуб ба назар мерасад. сар карда аз ҳуҷумкунандаи марказии мо Манучер Ҷалилов ҳамагӣ ба қафо баргашта кӯшиш карда истоданд дар кори прессинги умуми даставӣ ё фишор овардан ба ҳар мавқее ки бозигарони дастаи Ӯзбекистон мехоҳанд онҷо холигиҳоро пайдо карда ҳуҷумҳоро ташкил кунанд, фишор оварда ҳаракат карда истоданд садди роҳи онҳо шаванд. партофти навбатӣ тавассути марказ ва Ваҳдат Ҳанонов ин ҳолатро бартараф мекунад. Умарбоев пас медиҳад ба Аҳтам Назаров, боз ҳам Парвизҷон Умарбоев, партофти ӯ ба марказ Амирбек Ҷурабоев. барои дастаи мунтахаби Ӯзбекистон бинандагони гиромӣ бояд ёдовар шавам ки рақобати финалӣ акнун муҳим аст, зеро мо шумо хело хуб медонем ки бозии финалӣ бар муқобили дастаи мунтахаби Эрон хоҳад буд барои онҳо. Эрон бо ҳайати пурқувваттарини худ ба ин мусобиқа ташриф овардааст ва финал рӯзи 20 июн вақте баргузор мешавад, месазад ин нуктаро ёдовар шавам ки барои Ӯзбекистон ҳам чандон сабук нахоҳад буд. шояд аз ин сабаб ҳам имрӯз студи мураббиёни дастаи мунтахаби Ӯзбекистон бештар ҳайати гӯем дуюмини худро дар бозии имрӯза бар муқобили мо вориди майдон карданд. инро фаҳмидан мумкин, чун онҳо ҳадафҳои худро дар ду даври аввал амалӣ карданд, яъне ду пирӯзӣ муқобили Умон 3-0 ва муқобили Туркманистон 2-0. имкон медиҳад ки онҳо 6 имтиёз ба даст оваранд ва бо ҳамин садрнишини гурӯҳи А дар ҷоми миллатҳои кафа шуданд. баъд аз ҳамон бозӣ аллакай маълум буд ки Ӯзбекистон соҳиби рохат ба рақобати финалӣ шудааст. Эрон дирӯз хотиратон бошад бинандагони гиромӣ тавонист бозии худро бозам бо ғалабаи калон ҷамъбаст кунад. ва умуман дастаи мунтахаби Эрон дар бозии якум Афғонистонро 6-1, дар бозии дуюм Қирғизистонро 5-1 шикаст дод. ду чеҳраи асосии ин даста Маҳдии Торимӣ ва Сардор Озмун хело дурахшиши олӣ доранд. Маҳдии Торимӣ 6 гол зада, Сардор Озмун 3 гол. Торимӣ дар ҳар ду бозӣ хетрик кард.
ҷолиб хоҳад буд албатта тамошои бозии финалӣ ҳам бо иштироки Эрону Узбекистон ки гуфтем рӯзи 20 июн сурат мегирад. мутаассифона бояд бо ин нуктаро ҳам ишора кунем ки айни замон дастаи мунтахаби кишвар бо ҳамин ду дастаи мунтахаби пурқувваттарини узви ассотсиатсияи футболии кишварҳои Осиёи марказӣ яъне Эрон ва Узбекистон баробар мубориза бурда наметавонад. ҳуҷуми футболбозони Узбекистон ва сари вақт боз ҳам дифоъгарони мо аз уддаи бартараф кардани ин ҳолат мебаранд. ҷавре дидем Ҷасурбек Яхшибоев он қадар бозии хуб дар ҳамон лаҳза нишон надод. дар гурӯҳи дигар бинандагони гиромӣ дастае ки ҷои дуюмро гирифтааст ин аллакай маълум аст. Ин Қирғизистон мебошад ки гуфтем бо ҳисоби техникӣ 3-0 Афғонистонро шикаст дод. гап дар сари он аст ки дар бозии якум байни Қирғизистон ва Афғонистон то дақиқаи 97 бозӣ ҳисоб кушода нашуда буд. ва он ҷо як пеналтии ҷанҷолбарангезе ки таъин карданд доварон боис бар он шуд ки футболбозони Афғонистон баъдан аз идомаи рақобат даст кашанд. Яхшибоев дар ин ҳолат ҳам тӯбро ба даст оварда наметавонад. аммо дифоъгарони мо бояд эҳтиёткор бошанд, зеро мавқеъҳои холӣ дар канор хело зиёд боқӣ монда истодааст. бори дигар мебинем ин ҳуҷуми қаблиро ки бисёр зебо ҳаракат мекарданд футболбозони Узбекистон ва Ваҳдат Ҳанонов сари вақт ин ҳолатро бартараф карда тавонист. Ваҳдат дар ду бозии охир чӣ тавре медонед бозиаш на он қадар хуб буд. бисёриҳо ин чизро ишора мекарданд, аммо сабаби асосӣ ҳам дорад, яъне осеб дошт Ваҳдат. вале бо вуҷуди ин бо сабаби он ки яке аз камбудиҳои асосии мо дар хатти дифоъи марказ ин надоштани дифоъгарони воқеан ҳам хуб ва бо таҷриба аст, Ваҳдат Ҳаноновро мураббӣ маҷбур шуд дар ҳар ду бозӣ вориди майдон кунад. ва дар ҳамин замина боз ҳам саволҳо дар бораи Даврон Эргашев пайдо шуданаш мумкин аст. Ваҳдат боз ҳамин ҳуҷумро бартараф мекунад. Амирбек Ҷурабоев, паси ӯ Алишер Ҷалилов, тӯб дар ихтиёри футболбозони мо боқӣ монд. ҳарчанд Алишерро афтонидан, аммо имкон ҳаст ки ин ҳуҷум давом ёбад ва аз назди пои Манучер Сафаров тӯбро бозигари шумораи 8 дастаи мунтахаби Узбекистон Ҷамшед Искандаров ки имрӯз бо дастбандии капитанӣ ба майдон баромадааст берун мекунад. хуб, вобаста ба он моҷарое ки дар бозии Қирғизистону Афғонистон буд, болотар гуфтам ки пеналтии ҷанҷолбарангезе ки таъин карда шуда буд боис бар он гардид ки гол зада шавад, аммо бозигарони дастаи мунтахаби Афғонистон бо нишони эътироз ба ин қарори довар майдонро тарк карданд ва аз ин хотир ба онҳо бохти техникӣ навишта шуд дар даври якум. Қирғизистон ба ин тартиб акнун дар гурӯҳи худ сазовори ҷои дуюм шуд. Умарбоев имконият ҳаст, ҳоло барои Парвизҷон пас медиҳад ба Аҳтам Назаров, аммо ин ирсоли тирворе ки Аҳтам равон кард бенатиҷа буд. дар як гурӯҳ 4 даста, дар гурӯҳи дигар 3 даста. ин шояд каме ғайримантиқӣ бошад, аммо дастаи мунтахаби Русия ки барои иштирок дар ин мусобиқа даъват шуда буд дар рӯзҳои охир баъдан рад кард ва шояд пушаймонам шуд, зеро онҳо нақша доштанд бо дастаҳои мунтахаби африқоӣ бозии санҷишии байналмилалӣ рафиқона доир кунанд, аммо баъдан ин рақобатҳо лағв шуд. агар Русия ҳам иштирок мекард, шояд дар гурӯҳи дигар низ мо шоҳиди рақобатҳои ҷолиб мешудем, чун он ҷо гуфтем Эрон ҳамроҳи Қирғизистону Афғонистон қарор дошт. Ваҳдат Ҳанонов, Зоир Ҷурабоев оромона футболбозони мо рафти рақобатро акнун пеш бурда истоданд. қоидаи бозӣ вайрон шуд. бале инҷо бархӯрд аз қафо ба пои Амирбек Ҷурабоев ба назар мерасад. Абдулло Абдуллоев бозигари шумораи 18 дар ин ҳолат қоидаи бозиро вайрон кард. бори дигар метавонед бубинед ҳамин ҳолатро. Абдулло Абдуллоев чӣ гуна қоидаи бозиро вайрон мекунад. ва дар бораи Абдулло Абдуллоев ҳам бояд бигӯям ки он низ таҷрибаи бениҳоят ками бозӣ дар ҳайати дастаи мунтахаби Узбекистонро дорад. ин 11-умин бозӣ барои ӯ ба ҳисоб меравад. аъзои дастаи АГМК ҳаст ин футболбоз. ҳуҷуми бозигарони мо қатъ шуд. Ваҳдат Ҳанонов хело ҳам хуб бозӣ мекунад ва довар ишора карда истодааст ки инҷо қоидаи бозӣ вайрон шуд. ба Ваҳдат корти зард нишон медиҳад довар, аммо Ваҳдат ва бозигарони мо мехоҳанд ба довар исбот кунанд ки он ҷо аслан ягон қоида вайронкунӣ набуд. ба тӯб бозӣ кардан мегӯяд Ваҳдат Ҳанонов. аммо довар аз Ҷумҳурии Исломии Эрон Ҳасан Акрамӣ ишора карда истодааст ки
қоидаи бозӣ вайрон шуд. Шояд саҳнаи такрорие ки пешниҳод мешавад аз ҳамин гуна ҳолатҳои баҳснок барои рӯшанӣ андохтан ба ин гуна лаҳзаҳое ки буд ба мову шумо кӯмак расонад. ҳатто ҳамин корро ҳам ҳоло мову шумо дар иштироки коргардони рақобати имрӯза намебинем. ӯзбекистон ҳамаи бозиҳои худро дар майдони варзишгоҳи миллӣ ё варзишгоҳи бунёдкор доир карда истодааст. инҷо боз ҳам ба дифоъгарони муяссар шуд ки ҳуҷуми навбатии ҳарифро бартараф кунанд, аммо Умарбоев иштибоҳан боз ҳам тӯбро ба ҳариф медиҳад. инҷо идомаи ҳуҷуми футболбозони ӯзбекистон ва хело ҳам хуб. акнун Алишер Ҷалилов буд ки тӯбро зада аз майдон берун кард. қоидаи бозӣ вайрон мешавад. бале, дигар ҷои шаку тардид нест ки дар ин ҳолат Дилшод Саитов қоидаи бозиро вайрон кард. дастаи мунтахаби мо ду бозии аввалро дар варзишгоҳи Пахтакор доир кард ва ҳар ду бозӣ чӣ тавре гуфтем бо ҳисоби мусовии 1-1 ҷамъбаст шуд. бори дигар метавонед бубинед зидди Парвизҷон Умарбоев инҷо қоидаи бозӣ чӣ гуна вайрон шуд. ҳамон ҳолат ҳоло шояд танҳо бо як навори такрорие ки пешниҳод мешавад хулоса баровардан мушкил бошад. Ваҳдат Ҳанонов ишора карда истодааст ки аслан дар ҳамон лаҳза ӯ ба тӯб бозӣ кард. 1 дақиқа вақт барои обнӯшии бозигарони ҳар ду даста ҷудо мешавад. ҳарчанд баъд аз шом рақобати имрӯза шурӯъ шуда бошад ҳам, вале вазъи обу ҳаво давоми чанд рӯзи охир дар кишварҳои Осиёи марказӣ хело ҳам гарм аст ва инро ҳатман ба эътибор мегиранд ташкилкунандагони мусобиқа. бори дигар онҳое ки натавонистанд голро тамошо кунанд, бинандагони гиромӣ, фурсат буд то такроран онро бубинем, аммо коргардон як тасмим гирифт ки онро пешниҳод кунад, вале боз аз ин тасмими худ баргашт. ҳоло имкон ҳаст ва мо шумо пешниҳод мекунанд голи задаи Парвизҷон Умарбоевро. шояд дар қатори беҳтарин ва зеботарин голҳои ин мусобиқа ҷо гирад. Умарбоев хело ҳам олӣ зарбаро иҷро кард. номзадҳо зиёд ҳастанд барои иҷрои зарбаҳои ҷаримавӣ дар ҳайати дастаи мунтахаби кишварамон. ҳам Парвизҷон Умарбоев, ҳам Алишер Ҷалилов ва албатта Манучер Ҷалилов ҳам ҳамчунин. аммо Умарбоев ки нисбатан таҷрибаи зиёд дорад, зарбаро зад ва дидем он ба гол оварда расонид. ҳоло офсайд ба қайд гирифта мешавад барои Манучер Ҷалилов. бори дигар метавонед бубинед Рустам Ятимов ирсоли тавили тӯбро анҷом дод ва воқеан маълум мешавад ки Манучер дар ҳолати нобозӣ қарор доштааст. бинандагони гиромӣ, ин нуктаро ҳам бояд бигӯям ки вақтҳои охир натиҷаҳое ки дастаи мунтахаби кишвар нишон дода истодааст дар бозиҳои худ таби дили мухлисони футболи меҳам нест ва пеш аз ҳама кам гол задани футболбозони дастаи мунтахаби кишварро бисёриҳо ишора мекунанд. Ваҳдат Ҳанонов тӯбро ба Рустам Ятимов пас дода истодааст. Рустам бошад ба нимаи майдони ҳариф бо як зарбаи қавӣ тӯбро равон мекунад, аммо инҷо бозигарони Ӯзбекистон тӯбро ба даст меоранд. хуб бубинед ки дар 5 бозии охир мо ба дарвозаи ҳарифон ҳамагӣ 3 гол задем. Як гол ба дарвозаи Кувайт, Моҳи Мард дар бозии рафиқона ва як голи ба дарвозаҳои Туркманистону Уммон. Ваҳдат хело ҳам хуб инҷо ҳаракат кард, аммо агар тӯбро боз ҳам аз аут берун мекард беҳтар мебуд дар ҳамин гуна лаҳзаҳо. хуб сармураббии дастаи мунтахаби ҷавонони то 20 солаи кишвари Ӯзбекистон ҳам имрӯз дар майдон қарор дорад. ҳамон мураббие ки Моҳи Мард ҳамроҳи шогирдонаш дар ҷоми Осиё байни ҷавонони то 20 сола қаҳрамон шуда буд ва дар чемпионати ҷаҳон ҳам байни футболбозони то 20 сола хотиратон бошад дастаи ҷавонони Ӯзбекистон то ба даври ҳаштякниҳоӣ рафтанд. онҷо дар рақобат бо дастаи мунтахаби Исроил мағлуб шуданд. партофи навбатии тӯбро мебинем.
ҳамоно ташаббуси майдондорӣ дар ихтиёри футболбозони ӯзбекистон аст. аммо партофти навбатии хато аз ҷониби онҳо. Ҷурабоев пас медиҳад, аммо зудтар пас додан шояд лозим буд ва дар он лаҳза имкон пайдо мешуд то эҳсони панҷшанбе аксулҳуҷуми бисёр хуберо ташкил кунад. аммо Ҷурабоев пасро хато дод. боз ҳам акнун футболбозони ӯзбекистон ба ҳуҷум мегузаранд. Манучер бисёр ҳам муборизаи хуб мебарад Сафаров ва дар ин ҳолат қоидаи бозии зидди ӯ вайрон мешавад. на, мазорат мепурсам, ин Шервонӣ Мабадшоев будааст. Шервонӣ ҳарчанд нишондиҳандаҳояш ба ҳайси ҳамлагар он қадар гӯем хуб нест, махсусан аз миёнаи моҳи августи соли гузашта сар карда ин ҳолат бо дида мешавад. аммо ба ҳайси футболбозе ки бениҳоят хуб мубориза мебарад дар майдон, мебинем ки ҳам дар истиқлол ва ҳам дар дастаи мунтахаб доимо ба ӯ имконият дода мешавад. яъне нафаре аст ки то ба охир дар намин як ҳарбаҳо истодагарӣ мекунад, мубориза мебарад ва дар аксари онҳо муваффақ ҳам шуда метавонад. ин сифати бисёр хуби ӯ аст. партофти навбатии тӯб каме нофаҳмӣ байни футболбозони ӯзбекистон буд. агар андаке дигар талош мекардем, шояд фурсати ба даст овардани имконияти хуб ҳам барои мо пайдо мешуд. ва бинандагони гиромӣ, чӣ тавре медонем, дар баробари оне ки дастаи мунтахаби асосии кишварамон дар ҷоми миллатҳои кафа иштирок карда истодааст, ҳамчунин дар шаҳри Турсунзода дастаи мунтахаби олимпии кишвар ду бозии байналмилалӣ рафиқонаро бар муқобили ҳамсолони худ аз кишвари Ҳонг-Конг доир карда истоданд. бозии якум бисёр ҳам хуб буд бо иштироки шогирдони Мубин Эргашев, аммо натавонистанд имкониятҳои бешуморро истифода баранд ва баъдан дар дақиқаи 92 ҳисоб баробар шуд 1-1. ҳоло Саитов пас медиҳад, аммо бозигарони мо ин ҳолатро бартараф карданд. боз як қоида вайронкунии дигар дар ин ҳолат ва зидди эҳсони панҷшанбе акнун қоидаи бозӣ вайрон мешавад. дар ин ҳолат Дилшод Саитов ба хато роҳ дод. хуб, сухан дар бораи он аст ки баъзе аз бозигароне ки номзад барои дастаи мунтахаби асосии кишварамон ба ҳисоб мераванд, ба ҳайати дастаи олимпии кишвар ҷалб шуданд ва аз рӯи хабарҳои пайдо кардаи мо маълум мешавад ки ин бо дархости худи Мубин Эргашев сурат гирифтааст, зеро ин охирин давраи тайёрии дастаи олимпии кишвар барои иштирок дар марҳилаи интихобии чемпионати Осиё байни ҷавонони то 23 сола аст ки моҳи сентябри соли 2023 дар шаҳри Душанбе марҳилаи интихобии ин мусобиқа сурат мегирад ва онҷо ҳам дар гурӯҳ албатта мо ҳарифони ҷиддӣ дорем, аз ҷумла Лаос, Ҷумҳурии Халқи Демократии Корея ва ҳамчунин Австралия. ҳадди ақал 3 футболбози дастаи мунтахаби кишвар дар ҳайати дастаи олимпӣ ҳоло ҳунарнамоӣ карда истоданд. инҳо пеш аз ҳама ҳамлагарон Рустам Соиров ва ҳамчунин Шаҳром Самиев ва дифоъгар Алиҷон Кароматуллозода. вале дар ҳайати дастаи олимпии кишвар агар рафти ҳамон бозиро шумор аҳамият дода бошед, боз номзадҳои дигар ҳам ҳастанд. барои мисол Шуҳрат Элмуродов ҳам хело бозии хуб нишон медиҳад дар маркази майдон. хуб, ин мавсим бо он натиҷаҳои хубе ки Суҳробхоҷа Юсупов дорад дар ҳайати дастаи клуби марказии варзиши артиш, шояд ӯ ҳам ба ҳайси дарвозабони эҳтиётӣ дар бозиҳои оянда ба дастаи мунтахаби кишвар ҷалб шавад. идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи мунтахаби ӯзбекистон боз ҳам ба назар мерасад. пурра акнун тӯбдорӣ ба ихтиёри онҳо гузаштааст, вале бозигарони мо хело хуб дар канор гӯем мавқеи футболбози ҳарифро танг карданд ва бо ҳамин аз ӯ тӯбро гирифтанд. қоидаи бозӣ вайрон мешавад. Иброҳим Халил Юлдошев инҷо қоидаи бозиро вайрон карда истодааст ва эътироз ҳам баён кард ба қарори довар Ҳасан Акрамӣ, аммо Ҳасан Акрамӣ ӯро огоҳ мекунонад ки чунин тарзи бархурд лозим нест ва худи шумо ҳам дида истодаед ки аслан қоидаи бозӣ вайрон шуд зидди Шервонӣ Мабадшоев. ва ҳоло барои ин қоида вайронкуние ки ҳаст, акнун ба Иброҳим Халил Юлдошев корти зард нишон дода мешавад. довар футболбозони дигари Ӯзбекистонро ҳам ором карда истодааст. онҳое ки эътироз баён мекунанд ба қарори довар, аммо бояд бигӯям ки пайдар ҳам такрор шудани ҳамин хатоҳо боис бар он шуд ки довар ба чунин хулоса ояд. бори дигар метавонед бубинед лаҳзае ки Иброҳим Халил Юлдошев
қоидаи бозиро вайрон мекунанд. Агар коргардон ҳамон қоида вайронкунии Иброҳим Халил Юлдошевро дар навори гӯем ҳаҷман калон карда шуда барои мо шумо пешниҳод кунад, шояд беҳтар ва хубтар мо шумо бубинем хатои ӯро. Дар саҳнаи умумие ки пешниҳод шуд ин чиз хуб ба назар намерасад ва инам нозукии кори коргардонии дастаҳои мунтахаби мизбоне аст ки мусобиқа дар макони онҳо баргузор мешавад. Бозигарони мо пешрои ҳуҷуми навбатии ҳарифро мегиранд, аммо боз фурсати давом додани ҳамла барои футболбозони Ӯзбекистон боқӣ мемонад. Як ҳуҷуми дигарро тавассути канори рост мебинем. Дилшод Саитов пас медиҳад ба Яхшибоев. Яхшибоев боз ҳам ба Саитов. ирсоли навбатии тӯбро мебинем. ин вазъиятро бубинед ки ду дафъа пай дар ҳам дифогари марказии мо бартараф карда тавонист. Зоир Ҷурабоев, аммо бояд ишора шавад ки пештар аз ин Парвиз Умарбоев ки осеб гирифта буд, бозигарони мо ба довар ишора карданд ки Умарбоев оло имкон надорад гӯем бозиро давом диҳад баъд аз ҳамин бархурде ки буд, аммо Ҳасан Акрами рафти бозиро манъ накард. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи мизбон. Дар назди тӯб қарор дорад Ҷасурбек Яхшибоев. партофти навбатии тӯб аз сӯи ӯ ва инҷо бубинед як ҳолати дарҳам барҳамӣ дар дохили ҷаримагоҳ ва дар ниҳояти кор ба бахти мо ин вазъият бартараф шуда истодааст. бори дигар метавонед бубинед ин ҳолатро. ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ аст. Рустам Ятимов натавонист ки ба тӯб бирасад. инҷо аслан эътироз ба хотири расиши тӯб ба дасти Манучер Сафаров аст, аммо агар аҳамият дода бошед, Манучер дасташро пурра ба баданаш ҷафз нигоҳ медошт. имконияти навбатӣ барои ташкил кардани ҳуҷуми бисёр хуб барои футболбозони мо буд, аммо андаке саросемагӣ инҷо монеи кори мо шуда истодааст. шонси бисёр хубро аз даст додем мутаассифона. акнун ҳариф боз ҳам ҳуҷуми навбатии худро ташкил мекунад ва бархурдҳо бениҳоят ҷиддӣ мешаванд дар майдон. корти зарб ба нимуҳофизатгари мо дар ин ҳолат ва ҳоло Парвизҷон Умарбоев хато кард. ва ҳамчунин боз як корти зарб ба фикрам ба Манучер Сафаров ҳам нишон дода шуд барои қоида вайронкуние ки пештар аз ин буд. каме ором шудан лозим аст барои футболбозони мо. албатта зери фишор бозӣ кардан чандон осон нест, ин чизро ҳама хеле хуб медонанд, вале агар аҳамият дода бошад ба бозиҳои хонагие ки дастаи мунтахаби Ӯзбекистон дар варзишгоҳи миллӣ ё варзишгоҳи бунёдкор доир мекунад, он қадар шумораи зиёди мухлисон ташриф намеоранд. барои мисол дар бозии охирини онҳо зидди Туркманистон андаке зиёдтар аз 14 000 мухлис ташриф оварда буданд, дар ҳоле ки хунҷоиши умумии ин варзишгоҳ 34 000 нафарро ташкил медиҳад. бале ба Сафаров ҳам корти зард нишон дода шуданаш акнун барои мо шумо пешниҳод мешавад ва онро тасдиқ мекунанд. рафти рақобати имрӯза қувваи бениҳоят зиёдеро талаб мекунад барои бозигарони мо. боз як ирсоли дигари тӯбро мебинем ва дарвозабон инҷо бениҳоят маҳорати хуби худро нишон дод. Рустам Ятимов ин ҳолатро ба таври арзанда бартараф карда истодааст, аммо набояд ҳамин гуна иҷозат диҳем то дар дохили ҷаримагоҳи мо истода футболбози дастаи ҳариф озодона тӯбро қабул кунад. боз як ирсоли дигар ва тӯб инҷо акнун аз майдон берун шуда истодааст. хуб, интизори саҳнаи такрории охирин ҳастем.
بار دیگر میتوانید ببینید افساید نیست. موقعیت رو از دست میدیم بازیگران ما. منوچهر سفرов که با بابور عبدالخالقов مبارزه میبرد با او اجازه داد که اینجا صاحب توپ شود. بابور عبدالخالقов حملگری که امروز وارد میدان شده است در حیات دسته منتخب ازبکستان 5 بازی دارد و تاکنون یگان گل نزده است. از اوی دسته اردباسی کشوری قزاقستان است. همچنین از حیات دسته دیگری کشوری قزاقستان دسته توبل ایگر سرگیف هم دعوت شده است به حیات دسته منتخب ازبکستان باز یک هجوم کننده دیگر. ولی امروز ما این فوتبال باز رو در کرسی بازیگران احتیاطی دسته هم نمیبینیم. از اوت باز هم فوتبال بازان ازبکستان توپ رو با بازی در آورده ایستادند. ارسال نوبتی توپ رو میبینیم. زویر جورابویف توپ رو از داخل جریمه گاه بیرون میکند. خوف و خطر رو ما همگی مدتی چند لحظه برطرف کرده میتوانیم. بعدا باز هم میبینیم که حریف امکانیت پیدا میکند تا موج نوبتی هجومش رو راه اندازی کند. هر یک توپی که ما زده بیرون کرده ایستادیم از داخل جریمه گاه در حال ببینید فوتبالبازان دسته حریف آن رو به دست میارند. دقیقه آخرین قسم یکم بازی تو به اختیار فوتبالبازان دسته ازبکستان دیگر بار برگشت و همین حالا برای ما شما معلوم کرده ایستادند که 3 دقیقه وقت اضافه شد. زودتر البته در همین گونه لحظه ها باید ما با کار دست جمعانه این گونه وضعیت های خطرناک رو برطرف کنیم. زویر جورابویف اینجا اجازت نمیدهد با بابور عبدالخالقov تا اینکه صاحب توپ شود. ولی پیشتر از این همچنین داور حسن اکرمی اشاره کرده ایستاده است که قاعده بازی ویران شده بود. دوستان گرامی در دایره رقابت‌های دور گروهی جام کافا در گروه ا این آخرین بازی به حساب می‌رود. حالا چطوری از روی نتیجه قبلی معلوم است دسته منتخب ازبکستان صدرنشین گروه میباشد بعد از 2 پیروزی که آنها به دست آوردند. در جدول آنلاین همین حالا دسته تاجیکستان در جای دوم است بعد از 2 مساوی و غلبه که حالا به دست آورده ایستادیم. اما این جدولی پررنگ نیست رو قسم دومی بازی به هر حال ما و شما رو در پیش انتظار است و نتیجه نهایی بعدا معلوم میشود. و بعد از ما عموم قرار دارد عمومی که چند روز پیشتر از این ترکمنستان را شکست داد. عکس العمل فوتبالبازان دسته ازبکستان وحدت حنانوف و همدستایش حرکت میکنند که این وضعیت رو برطرف کنند. پرتافت توپ رو میبینیم و با بخت ما اینجا چطور میبینید ضربه زده هجوم کننده دسته ازبکستان خطا میرود. ارسالی دقیق رو به سمت دلشاد سعیدov پرتافته توانستند فوتبالبازان دسته ازبکستان و این یکی از خطرناکترین امکانیت‌های دسته ازبکستان در رفت قسم یکم بازی بود. توپ رو ما اصلا در همین جا از دست دادیم. ببینید هم احسانی پنجشنبه و بعدا احتم نظرف نمیتوانند که پیش روی جسوربک یخشیبویف رو بگیرند. جسوربک یخشیبویف حملگر است. خیلی هم قفا رفته برای آغاز بخشیدن هجوم همدستایش سهم خود را گذاشت و بعدا ضربه زده دلشاد سعیدov بلندتر رفت. باز یک پرتافت دیگری طویل این دفعه به کنار دوست دلشاد سعیدov با توپ است. اصلا دلشاد سعیدov هم فوتبالبازی است که گویم تجربه زیادی بازی در حیات دسته منتخب ازبکستان رو ندارد.
ӯ дар бозии шашуми худ инҷо дар ҳайати дастааш иштирок карда истодааст ва бубинед қариб монда буд ки худамон як мушкили калонеро ба вуҷуд орем. Аҳтам Назаров каме беаҳамиятӣ кард ва туб маҳз баъд аз оне ки ӯ мехост албатта тубро аз майдон берун кунад, аммо чунин ба назар расид ки ҷониби дарвоза ҳаракат карда истодааст. аз зарбаи кунҷи тубро ба бозӣ медаронанд футболбозони дастаи ӯзбекистон. муборизаи охирини онҳо дар дақиқаҳои поёнии рақобат дар қисми аввал ва боз ҳам як имконияти дигар барои дастаи ӯзбекистон. бо ҳамин садои уштаки довар баланд шуд. бинандагони гиромӣ, фурсатҳои охир барои дастаи мунтахаби ӯзбекистон пайдо шуданд то ин ки дар ҷараёни нимаи аввал онҳо ҳисобро баробар кунанд, аммо ҳамон тавре ки мо дидем аз ин гуна имкониятҳо онҳо истифода бурда натавонистанд. ва зарбаи охир ба номи Абдуқодир Ҳусайнов навишта мешавад, дифогари шумораи 5. аслан шояд ин зарба ҳам набуд, балки партофти тубро мехост ӯ анҷом диҳад. бо ҳамин нимаи аввал ҷамъбаст шуд. ҳоло натиҷа моро қонеъ мекунад, вале рафти бозӣ на. умедвор мешавем ки дар қисми дуюм боз ҳам беҳтару ҷолибтар ҳунарнамоӣ хоҳанд кард шогирдони Петр Шегард. андаке танаффус мекунем ва баъдан бармегардем барои тамошои қисми дуюми бозӣ.
бинандагони азизу арҷманд, мо бармегардем барои инъикоси рақобати дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва Ӯзбекистон. ёдовар мешавам ки ин бозии даври гурӯҳии ҷоми кафа ба ҳисоб меравад ва дар оғози нимаи дуюм ҳамон тавре ки шумо шоҳид шуда истодаед, се тағйирот дар ҳайати дастаи мунтахаби Ӯзбекистон ба назар мерасад ва ҳамин ҳоло яке аз фаъолтарин бозигарон дар ҳайати дастаи Ӯзбекистон Элдор Шомуродов ба майдон баромада истодааст бо рақами 14. бояд бигӯям ки Элдор Шомуродов дар бозии гузашта вақте дубл кард дар ҳайати дастаи мунтахаби Ӯзбекистон бар муқобили Туркманистон беҳтарин нишонзан дар тарихи мунтахаби ин кишвар шуд. ҳоло ӯ бо 36 гол аз Максим Шацких пеш гузаштааст. хуб, тағйиротҳои дигар ҳам ҳастанд, дар ин бора каме баъдтар гуфта мегузарам ва дар ҳайати дастаи мунтахаби мо бошад аз курсии бозигарони эҳтиётӣ хуб як нафар футболбоз ба майдон ворид мешавад ва қисми дуюмро ҳам метавонем бигӯем мо низ дар баробари дастаи мизбон бо тағйирот шурӯъ мекунем. аз маркази майдон инак тӯб ба бозӣ дароварда мешавад ва дар бораи ҳайати ҳар даста акнун муфассал истода мегузарем. хуб, ин нуктаро мехостам қаблтар аз ин гуфта гузарам ки бозӣ бо ҳисоби 0-1 ба фоидаи мо ҷараён дорад. дар дақиқаи 13-уми рақобат Парвизҷон Умарбоев тавонист аз вазъияти стандартӣ бо як зарбаи маҳкаму қавӣ ҳисобро кушояд ва бо ҳамин мо пешсаф шудем. дар рафти қисми якум баъдан боз як-ду аксулуҷумҳои дигар бо ишоки футболбозони мо буд, аммо бештар ҳариф ки ба ҳуҷум мегузашт вазъиятҳои хатарнокро ҳаракат кард ба вуҷуд орад ва дар ниҳояти кор бо вуҷуди талошҳои зиёди онҳо дар ҷараёни ин рақобат ба онҳо муяссар нашуд ки ба дарвозаи мо дар қисми якум гол зананд. Элдор Шомуродов инҷо пас дода истодааст, аммо тӯб аз майдон дар ин ҳолат аллакай берун баромадааст. хуб, дар мавриди тағйиротҳое ки буд болотар, акнун барои мо шумо Муҳаммадҷон Раҳимов ки чанд лаҳза пештар аз ин ба майдон баромад нишон дода истоданд. Муҳаммадҷон акнун дар ҳайати асосии мо рақобатро давом медиҳад. ба ҷои Алишер Ҷалилов ки дар рафти қисми якуми бозӣ чандон фаъол набуд, бозиро Муҳаммадҷон Раҳимов давом медиҳад. Раҳимов ба ҳайси нимуҳофизатгари канорӣ акнун ба хати ҳуҷум бояд пайваст шавад. ӯ аз як тараф, аз тарафи дигар Шервонӣ Мабадшоев ба ҳуҷумкунандаи марказии мо Манучер Ҷалилов кӯмак мерасонанд. хуб, ҳайати дастаи мунтахаби мо дар рафти бозии имрӯза ба таври зайл аст. Рустам Ятимов дарвозабон, футболбозоне ки дар майдон ҳастанд дифогарон 4 нафар, 2 дифогари марказӣ Зоир Ҷурабоев ва ҳамчунин Ваҳдат Ҳанонов, аз канори рост Ахтам Назаров, аз канори рост Манучер Сафаров, аз канори чап Ахтам Назаров, дар хати ним муҳофиза Амирбек Ҷурабоев, Парвизҷон Умарбоев қарор доранд. ҳамчунин эҳсони Панҷшанбе ва каме пештар аз онҳо бозӣ мекунанд ба ҳайси ним муҳофизатгарони ҳуҷумкор аз ду канор Шервонӣ Мабадшоев ва ҳамчунин Муҳаммадҷон Раҳимов. дар нақши ҳамлагари марказӣ Манучер Ҷалилов аст ки акнун бозиро ӯ давом дода истодааст. сармураббии дастаи мунтахаби мо Петр Шегарт, мутахассиси хорватӣ ба ҳисоб меравад. дар ҳайати дастаи мунтахаби Ӯзбекистон бошад, чӣ тавре болотар ишора кардам, як бора се тағйирот аст. ба ҷои капитани даста дар қисми якум Ҷамшед Искандаров ба майдон Элдор Шомуродов баромад, капитани нави даста акнун дар рафти қисми дуюми рақобат ва ҳамчунин ба майдон ворид шудааст футболбозе ки дар рафти ҷоми Осиё байни ҷавонони то 20 сола худро бисёр ҳам хуб нишон дода буд. ин ҳамлагари ҷавони канорӣ Аббосбек Файзуллоев аст бо рақами 26. хуб, дар хати дарвозаи дастаи Ӯзбекистон бозӣ мекунад Ботирали Эргашев. футболбозоне ки дар майдон ҳастанд Алибек Давронов, Абдуқодир Ҳусайнов. инҷо партофти навбатии ту вазъияти хатарнок ба вуҷуд омада истодааст ва футболбозони мо ин ҳолатро акнун бартараф мекунанд. Иброҳим Халил Юлдошев, Абдулло Абдуллоев, Акмал Мазгавой, Дилшод Саитов, Ҷасурбек Яхшибоев, Бобур Абдухолиқов ва Ҷамшед Болтабоев дар қисми якум дар майдон буданд ва ба ҷои онҳо, чӣ тавре гуфтем, ба ҷои ду нафари онҳо дар қисми дуюм ба майдон Элдор Шомуродов ва ҳамчунин Аббосбек Файзуллоев ворид шуданд ва рафти бозиро акнун онҳо давом дода истоданд. боз як талоши дигари футболбозони дастаи Ӯзбекистонро мебинем. бо сабаби он ки давоми чанд вақти охир бо сабабҳои оилавӣ ва ҳамчунин беморӣ ба дастаи мунтахаби Ӯзбекистон роҳбарӣ карда наметавонад Сречко Катанец, ба ҷои ӯ ёваронаш Владо Радманович ва ҳамчунин Алеш Ке роҳбарии дастаи мунтахаби Ӯзбекистонро бар дӯш доранд ва ин ду мутахассис словенӣ имрӯз дастаро дар умум тайёр кардан. ба рафти бозӣ вазъияти хатарнок аст ва бубинед ки дар ин ҳолат дарвозабони мо ҳам ба тӯб намерасад.
вале зарбаи задаи футболбозони Ӯзбекистон низ хато буд дар ин лаҳза. зарбаро бошад ҳамон тавре ки дидем Ҷасурбек Яхшибоев зад. бори дигар таваҷҷӯҳ кунед ба ҳолате ки партофти тӯб аз канори чап сурат гирифт. Иброҳим Халил Юлдошев инҷо партофти бисёр ҳам хатарнокеро ҷониб дарвозаи мо равон кард ва зарбаи задаи Ҷасурбек Яхшибоев бошад баланд аст. хуб ба майдон дар хати ним муҳофиза дар ҳайати дастаи Ӯзбекистон як нафар футболбози дигар ҳам ворид шуд. ин Одилбек Ҳамробеков аст, бозигаре ки дар феҳристи бозигарон бо шумораи 9 сабт шудааст. ним муҳофизатгари марказӣ ба ҳисоб меравад ва ин футболбоз ҳоло ба ҷои ҳамдастааш Болтабоев, Ҷамшед Болтабоев бозиро давом медиҳад. бархурди футболбозони ҳарду даста ва ҳоло аз табибони дастаи мо хоҳиш мекунад довар Ҳасан Акрамӣ ки ба майдон омада кӯмаки худро ба Парвизҷон Умарбоев расонанд. ана ҳамин ҳолат чӣ тавре мебинед Умарбоев баъдан осеб гирифт. хуб Аббосбек Файзуллоев ба ҷои Абдуллоев ба майдон баромад, болотар гуфтем. ва Элдор Шомуродов ба ҷои Ҷамшед Искандаров. ин се тағйирот дар ҳайати дастаи Ӯзбекистон буд. хуб баъдан боз имкони иваз кардани футболбозони дигар ҳаст ва шояд тӯли дақиқаҳои баъдӣ сиёди мураббиёни дастаи мунтахаби Ӯзбекистон боз 9 нафари дигарро ҳам иваз кунанд. хуб ба ҳарду футболбозе ки ёрии тиббӣ расонида шуд баъд аз чанд лаҳза иҷозат дода мешавад барои ба майдон ворид шуданашон. ва инак Парвизҷон Умарбоев ба саф бармегардад. осеби ҷиддӣ нагирифтааст Умарбоев ва бозиро давом дода метавонад. чӣ тавре гуфтем барои Парвизҷон Умарбоев ин 8-мин гол дар корномаи бозигариаш дар ҳайати дастаи мунтахаби кишварамон ба ҳисоб меравад. 2 голи қаблии моро дар мусобиқаи ҷоми миллатҳои кафа чеҳраҳое ба ҳадаф расонданд ки барои онҳо ин нахустин голҳо ба ҳисоб мерафт. аз ҷумла Нуриддин Ҳамроқулов дар бозии зидди Туркманистон вақте дар дақиқаи 87 ҳисобро баробар кард, аввалин голи худро бо пиранҳои тими миллии кишвар зад ва Ваҳдат Ҳамонов ҳам дар бозии гузашта вақте ба задани гол муваффақ шуд ба дарвозаи Умон нахустин голи худро ба қайд гирифт бо пиранҳои тими миллии кишвар. ту рафт фишор зиёдтар мешавад, махсусан он гурӯҳи бозигарони наве ки аз ҳайати эҳтиётӣ ба майдон баромадан ҳаракат карда истоданд ки хавфу хатарро ба вуҷуд доранд. инҷо Файзуллоев зарба мезанад, ин ҳолатам бартараф шуд ва боз як зарбаи дигар ва ҳисоб 1-1. мутаассифона дар ин ҳолат акнун таъсири ҳамон тағйиротҳое ки болотар гуфтем хеле хуб дар бозии дастаи Ӯзбекистон дида шуд ва пай дар ҳам вазъиятҳои хатарноке ки онҳо ба вуҷуд оварданд дар ниҳояти кор ба задани голи ҷавобӣ муваффақ шуданд. дақиқаи 53-юми бозӣ ва чӣ тавре мебинем ҳисоб баробар мешавад. як зарбаи бисёр ҳам маҳкаму қавӣ ҷониби дарвозаи мо буд. дар ҳамон ҳолат дигар дифоъгарони мо ҳам пеши роҳи зарбаи задаи Ҷасурбек Яхшибоевро гирифта натавонистанд. хуб бори дигар метавонед бубинед партофти тӯб инҷо дар ҳамбарҳамӣ баъдан иҷрои зарба аз ҷониби Аббосбек Файзуллоев. ин зарба бартараф мешавад. дар бозиёфти тӯб Ҷасурбек Яхшибоев фаъол аст ва ӯ зарба мезанаду тӯб ба тури дарвозаи Рустам Ятимов ворид мешавад. Ҷасурбек Яхшибоев бозигари 25 солаи аъзои дастаи Навбаҳори Намангон аст. ин футболбоз дар ҳайати дастаи мунтахаби Ӯзбекистон як гол дорад. моҳи марти имсол дар бозии байналмилалии рафиқона бар муқобили Венесуэла ӯ гол зада буд ки ин бозӣ дар кишвари Арабистон сурат гирифт ва 1-1 мусови ҷамъ баст шуд.
боз ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи ӯзбекистонро мебинем. Фурсат барои бозигарони ин даста ва доварчӣ ишора мекунад. бозӣ бо даст дар ин ҳолат. мутаассифона довар ҳасан акрамӣ ишора карда истодааст ки тӯб ба дасти ваҳдат ҳанонов расид. ба дасти ваҳдат ҳанонов расид мегӯяд ҳасан акрамӣ ва пеналти мегузорад. хуб, футболбозони мо албатта фаҳмонда истоданд ба довар ки инҷо бозӣ бо даст набуд, вале доварро мутмаин кардан дигар ғайриимкон аст. ин ҳолати голи якум аст ки такроран барои мо шумо пешниҳод мекунам ва дар лаҳзаи қаблӣ Бобур Абдухолиқов вақте мехост тӯбро барои зарбазанӣ барои худ мутобиқ кунад, тӯб ба дасти ваҳдат ҳанонов расид ва ба ин тартиб пеналти гузошта шуд. дар бозӣ гузаштаам ду дафъа ҷони дарвозаи мо пеналти гузоштаанд. яке аз онҳо ба гол табдил ёфт ва дигарашро Рустам Ятимов баргардонида буд. ҳамин ҳоло акнун муқобили ӯ Элдор Шомуродов аст. элдор шомуродов чӣ тавре болотар гуфтам айни замон бо 36 гол беҳтарин нишонзан дар ҳайати дастаи мунтахаби Ӯзбекистон дар таърихи футболи ин кишвар ба ҳисоб меравад. иҷозат дода шуд барои ҷои зарба. Шомуродов зарбаю дарвозабони мо самтро пайдо мекунад, аммо баргардонида наметавонад. элдор шомуродов ҳисобро 2-1 карда истодааст. бубинед, дар 3 дақиқа дар қисми дуюм дастаи мунтахаби Ӯзбекистон 2 гол ба дарвозаи мо ворид мекунад ва ҳисоб 2-1 мешавад ба фоидаи онҳо. хело нигарон кунанда аст. гӯем пайдарҳам ба чунин хатоҳо роҳ додан ва ба дарвозаи худ 2 гол сар додан дар муддати ҳамагӣ 3 дақиқа. аммо чӣ илоҷ? сатҳи бозигарон ва он ҳунару маҳорате ки дар майдон доранд аз ҳам тафовут дорад. бори дигар метавонед бубинед, Рустам Ятимов самти зарбаи задаи Элдор Шомуродовро дақиқ пайдо кард, аммо онро баргардонида натавонист. ва боз ҳам дар ин байн вақте мо шумо саҳнаҳои такрорро медидем, дастаи мунтахаби Ӯзбекистон боз як ҳуҷуми дигар ташкил кард. андаке бозигарони моро акнун лозим аст ки бояд ба худ оянд. мо низ хеле хуб дарк мекунем ки зери фишор бозӣ кардан дар ҳамин лаҳзаҳо вақте таносуби қувваҳо тағйир ёфт барои бозигарони мо мушкил аст, аммо бояд ҳаракат кунанд. тӯли якчанд дақиқа гӯем бозӣ бо назму низомеро нишон диҳанд ва баъд аз ин боз мумкин аст барои мо шумо ҳам имконият пайдо шавад. то ба охир инҷо муборизаро мебинем, аммо баъдан довар ишора карда истодааст ки қоидаи бозӣ вайрон шуда аз сӯи Эҳсони Паншанбе. элдор шомуродов дар бозии якуми дастаи мунтахаби Ӯзбекистон иштирок накарда буд. он замон барои кӯмак расонидан ба дастаи Специя ҷиҳати боқӣ мондан дар серияи А мубориза мебурд. аммо чӣ тавре дидем дар бозии зидди Верона Специя ноком шуд ва ба ин тартиб ба серияи Б афтид ин даста. элдор шомуродов ки дар ҳайати ҳамон бошгоҳ ба ҳайси бозигари иҷоравӣ фаъолият мекард, акнун ба Рома бояд баргардад. бозигарони мо ин ҳолатро бо мушкилӣ ҳам бошад бартараф мекунанд. Шервони Мабачоев иҷозат надод то ин ки Бобур Абдухолиқов ҳуҷумро давом диҳад. Юлдошев бубинед, дар ҳолатҳои начандон мушкил футболбозони мо зуд дар мубориза бо ҳариф тӯбро аз даст медиҳанд. Муҳаммадҷон Раҳимов бошад, наметавонад ки тӯбро чанд сонияе дар назди худ нигоҳ дорад. айни замон Муҳаммадҷон Раҳимов, бинандагони гиромӣ, дар чемпионати кишвари Ӯзбекистон фаъолият мекунад.
имконият барои бозигарони мо. Умарбоев паси бисёр ҳам хуб. Фурсати олӣ аст. Манучер Ҷалилов зарбаи ӯро мебинем ва туб инҷо ба бозигарони дастаи Ӯзбекистон расида бармегардад ва корти зард аз сӯи довар ба Эҳсони Панҷшанбе нишон дода шуда истодааст. бозигарони мо эътироз баён карданд ва ишора мекунанд ки туб ба даст расида буд, аммо Ҳасан Акрами инро рад мекунад. бори дигар мебинем тубрабои бисёр ҳам хуб аз ҷониби Умарбоев, баъдан зуд пас дод ба Манучер Ҷалилов. Манучер ҳам кӯшиш кард ки инҷо зарба занад, як дифогарро аз садди роҳи худ дур кард. Зарбаи задаи ӯро мебинем ва дар ин ҳолат ишора мешавад ки туб ба қафаси синаи бозигари дастаи Ӯзбекистон расидааст, аммо ба ҳар ҳол шубҳаҳоро ба вуҷуд меорад ҳамон ҳолат. дастаи Ӯзбекистон боз ҳам ба ҳуҷум гузашта истодааст. боз як партофти дигар, ин дафъа акнун Манучер Сафаров ва Ваҳдат Ҳанонов ин ҳолатро бартараф карда истоданд. хело ҳам хуб Шервони Мамбатшоев, аммо андаке тубро аз худ дуртар раҳо кард. ҳамдастҳояш ҳам маҳкам шуда буданд, дигар фурсати пас додан барои ӯ пайдо нашуд. Муҳаммадҷон Раҳимов айни замон аъзои дастаи Насаф ба ҳисоб меравад, вале мутаассифона дар ҳайати бошгоҳи нави худ Муҳаммадҷон мавсими ҷорӣ хело ҳам кам бозӣ мекунад. аз рӯи маълумотот танҳо дар як бозӣ ӯ ин мавсим дар ҳайати дастаи Насаф ҳунарнамоӣ кардааст. бори дигар мебинем ҳамон лаҳзае ки баҳсҳоро ба вуҷуд овард. туб ба дифогар Алибек Давронов расида баргашт. фикр дорам бинандагон худ хулоса мебароранд дар ҳамин лаҳза ки оё пеналти буд ё на. зеро аз як ҷиҳат ба ӯ додан мушкил, аммо агар ба ҳамон ҳолат таваҷҷӯҳ карда бошед, чунин ба назар расид ки расиши туб ба даст чандон намоён нест. Намедонам, ба ҳар ҳол боз шояд саҳнаҳои дигар барои мо шумо пешниҳод шавад. Аҳтан Назаров давоми 2 соли охир як қатор аз бозигарони мо дар чемпионати кишвари Ӯзбекистон қувва ва нерӯи худро санҷида истоданд, ба ҳайати бошгоҳи гуногун даъват мешаванд. аммо на ҳамаи онҳо гӯем ба бозигарони ҳайати асосӣ табдил меёбанд ва на ҳамаи онҳо муддати тӯлонӣ дар як сатҳи хуб бозӣ карда истоданд. барои мисол қаблан Эҳсони Панҷшанбе як муддат дурахшиши бисёр олие дошт дар чемпионати кишвари Ӯзбекистон дар ҳайати дастаи Навбаҳор, вале баъдан боз аз саф афти айни замон ба таври дуюмӣ бештар аз ҳама Зоир Ҷурабоев дар ҳайати дастаи Нефчии Фарғона бозӣ карда истодааст. он бошгоҳе ки сармураббии даста Виталий Левченко, собиқ сармураббии дастаи Истиқлол аст. ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи Ӯзбекистонро мебинем. бисёр ҳам хатарнок буд ин лаҳза, аммо Зоир Ҷурабоев бо ҳамроҳии ҳамдастҳояш аз уддаи бартараф кардан ин ҳолат баромаданд. тағйиротҳо лозим ҳастанд ва бубинед баъд аз чанд лаҳза дар ҳайати дастаи мунтахаби мо 2 нафар бояд ба майдон бароянд. инҳо дифогар Содиқ Қурбонов ба ҳисоб меравад, яке аз бозигарони ҷавон, ва дигаре ҳуҷумкунанда бо шумораи 9 мазарат ҳамлагари мо Нуриддин Ҳамроқулов аст ки бо рақами 25 таврида истодааст барои ворид шудан ба майдон. партофти навбатии тубро мебинем. Рустам Ятимов ин ҳолатро бартараф кард, аммо дар бозёфти туб боз ҳам дастаи мунтахаби Ӯзбекистон фаъол аст. гузариши навбатӣ бисёр ҳам хатарнок аст. самти рост партофти туб ва боз ҳам сейви олӣ дарвозабони мо. аҳсан мегӯем ба Рустам Ятимов ки дар ин ҳолат тавонист зарбаи хатарноки навбатиро баргардонад. аммо мо танҳо бояд Рустамро надошта бошем. нафарони дигар ҳам бояд бо бозӯю нерӯ ва қувваи Рустамона дар майдон ҳунарнамоӣ кунанд то ин ки натиҷаи мусбит ба даст ояд. вайрон шудани қоидаи бозиро боз ҳам ба эътибор мегирад дар ин ҳолат Ҳасан Акрами.
давре мебинем муқобили Аббосбек Файзуллоев акнун қоидаи бозиро Манучер Ҷалилов вайрон кард дар ин ҳолат. Аббосбек Файзуллоев ҳамон бозигари фаъоле буд дар рафти ҷоми Осиё байни ҷавонони то 20 сола ки хеле дурахшиши хубе ҳам дошт ва акнун ин футболбозро ба ҳайати дастаи мунтахаби Ӯзбекистон зуд даъват карда истода. худи Файзуллоев дар назди тӯб аст, зарба мезанад, тӯб ба девори дифоӣ расида баргашт. бозигарони мо ин ҳолатро бартараф карда тавонистанд. дар ҳамин гуна мавридҳо вақте фишор зиёда аст шояд тағйирот кӯмак ҳам расонад. ва бори дигар лаҳзаи қаблии гузариши Яхшибоевро аз канори рост мебинем. баъдан партофти тӯб ба сӯи ӯ ва зарбае ки Элдор Шомуродов зад ва дарвозабони мо Рустам Ятимовонро бартараф кард. Рустам ҳамон пеналтиро ҳам наздик омада буд ки баргардонад. Ваҳдат Ҳамонов майдонро тарк мекунад ва ба ҷои ӯ агар вобаста ба мавқеъ ба ҳодием ба фикрам Содиқҷон Қурбонов вориди майдон шуд. вале ҳоло танҳо ба майдон баромадани Нуриддин Ҳамроқуловро мо мушоҳида мекунем. чун болотар гуфтем ки ҳардуи онҳо тайёрӣ дида истода буданд барои баромадан ба майдон. хуб, Шервони Мамбатшоев ҳам аз майдон гирифта шудааст. Нуриддин Ҳамроқулов ба ҷои Ваҳдат Ҳамонов ба майдон баромад. футболбози дигаре ки ба майдон ворид шуд ин Содиқҷон Қурбонов. аллакай ӯро ҳам дар майдон дида истодем. бо рақами 14 бозӣ карда истодааст Содиқҷон Қурбонов. барои ин дифоъгар нахустин бозӣ аст ва дар ҳайати дастаи мунтахаби кишварам. аслан ба мусобиқае ки дар доираи кафа дар нақша буд, ба ҳайати дастаи мунтахаби кишвар бори аввал чеҳраҳои нав мисли Холмурод Назаров дифоъгари дастаи Равшан, Содиқҷон Қурбонов аз ҳайати дастаи Истиқлоли Душанбе ва ҳамчунин Муҳаммадалӣ Азизбоев аз ҳайати дастаи Ҳосилот даъват шуданд. Муҳаммадалӣ Азизбоев аллакай дар бозии қаблӣ як дафъа ба майдон баромад. имрӯз ба Содиқҷон Қурбонов имконият дода мешавад. хуб, Муродалият Назаров боз як футболбози ҷавону соҳиби истеъдоди футболи кишварамон ки аъзои дастаи Анталияспори кишвари Туркия аст. ҳоло бори ҳам бо пиранҳои тими миллӣ ба майдон набаромадааст. аммо даъвати ӯ ҳам бисёр ҷолиб буд. Бобур Абдухолиқов гузариши навбатии футболбози мазкур акнун пас медиҳад ба ҳамдастааш ва ба вақти мо инҷо зарбаи задаи Иброҳим Халил Юлдошев хато меравад. бори дигар бубинед Содиқ Қурбонов акнун дар мавқеи Ваҳдат Ҳамонов бозиро давом медиҳад. Холмурод Назаров дифоъгаре ки аз ҳайати дастаи Равшан ҷалб шуд, таҷрибаи бениҳоят калон дорад, аммо то имрӯз ӯро боре ҳам ба ҳайати дастаи мунтахаб даъват накарда буданд. футболбози 31 сола бори нахуст дар ҳамин мусобиқа аз ҷониби иттиҳоди мураббиёни кишвар ба ҳайат ҷалб карда шуд. дар рафти мусобиқаи мазкур бинандагони гиромӣ ҳамчунин бояд бигӯям ки нахустин бозии худро бо пиранҳои тими миллии кишвар Хусрав Тоиров ҳам доир кард. футболбозе ки аъзои дастаи Шахтёри Донецк аст ва ҳамин сол дар ҳайати бошгоҳи украинӣ ҳам қаҳрамони Украина ва ҳам ғолиби ҷоми ин кишвар шуд. вале Хусрав бештар дар ҳайати ҷавонони ин кишвар бозӣ мекунад.
лекин чандон муҳим нест, зеро гап дар сари он аст ки Хусрав таҷрибаи хеле хуб гирифта метавонад ва илова бар ин бояд бигӯям ки Шахтёр яке аз он дастое аст ки футболбозони наврасу ҷавонро хеле хуб ба воя мерасонад ва баъдан тавассути трансферҳои калон аз ин гуна гузариши бозигарон маблағи ҳангуфтам кор мекунад. Хусрав ки истеъдоди бисёр хуб дорад, дарҳол селексионерҳои ин дастаи аврупоӣ ӯро зери чашм гирифта буданд. қоидаи бозӣ вайрон шуд. Бале, Иброҳим Халил Юлдошев зидди Нуриддин Ҳамроқулов дар ин ҳолат қоидаи бозиро вайрон мекунад. бори дигар метавонед бубинед. Нуриддин Ҳамроқулов ин мавсим, бинандагони гиромӣ, дар ҳайати дастаи Регартадаз он қадар фаъол нест, аммо ба ҳайати тими миллии кишвар доимо ҷалб мешавад ӯ ва то имрӯз агар бозии имрӯзаро ба эътибор бигирем, ин даҳумин рақобат аст барои ӯ бо пиранҳои тими миллии кишварамон. Умарбоев дар назди тӯб аст. ирсоли тӯб аз ҷониби ӯ. фурсати бисёрам хуберо пайдо кардан мумкин буд барои бозигарони мо, аммо на. Зарбаро дидем, лекон бартараф шуд. Як зарбаи дигар аз масофаи дур ва дар ин ҳолат акнун дарвозабон зарбаи задаи футболбози моро бартараф мекунад. Ботирали Эргашев. ҳарчанд гуфтем Нуриддин Ҳамроқулов дар Лигаи олии футболи кишвар он қадар сермаҳсул нест ин мавсим, лек дар ҳайати тими миллӣ хеле хуб худро дар бозие ки ба ӯ имконият дода мешавад нишон медиҳад. Манучер Сафаров пеши роҳи Бобур Абдухолиқовро гирифт ва иҷозат надод ки ин футболбоз ҳуҷумро давом диҳад. ёдовар мешавам ки айни замон Манучер Сафаров ҳамроҳи Рустам Соиров дар ҳайати дастаи пешсафи Лигаи якуми футболи Ӯзбекистон ё пролигаи ин кишвар, яъне Локомотиви Тошканд бозӣ мекунанд ва доимо ҳам Манучер ва ҳам Рустам Соиров дар ҳайати асосии ин даста ҳунарнамоӣ мекунанд. ирсоли навбатии тӯбро мебинем. Рустам Ятимов аз дохили ҷаримагоҳ партофти Ҷасур Яхшибоевро бартараф кард. аслан баъд аз пош хӯрдани Иттиҳоди Шӯравӣ теъдоди бениҳоят зиёди футболбозони номдори мо дар ҳайати бошгоҳҳои гуногуни футболии кишвари Ӯзбекистон ҳунарнамоӣ карданд ва аксари онҳо натиҷаҳои бисёр хубро ҳам ба қайд гирифта баъси бозигарони беҳтарин дар чемпионати Ӯзбекистон ҳам эътироф мешуданд. инҷо вазъияти хатарноки навбатӣ ва бубинед мутаассифона нофаҳмии дарвозабон ва дифоъгари мо дар ин ҳолат боис барон мешавад ки голи сеюм ба дарвозаи мо зада шавад. Аббосбек Файзуллоев, футболбозе ки болотар дар борааш гуфтем. бисёр ҷавону камтаҷриба, аммо дорои суръат ва маҳорати баланд аст. бубинед ӯ дар ҷараёни бозии имрӯза ба задани гол ба дарвозаи мо муваффақ мешавад. Аббосбек танҳо дуюмин бозии худро дар ҳайати дастаи мунтахаби Ӯзбекистон доир карда истодааст. балакай аввалин голи ӯ сабт мешавад. ҷоизаи беҳтарин футболбози охирин ҷоми осиёро байни ҷавонони то 20 сола маҳз ӯ ба даст омада буд ва дар ин ҳолат ҳамдигарфаҳмии бисёр хуби ӯ бо капитани даста Элдор Шомуродов аст. бубинед Элдор бо қафои пойчигуна пас дод. Манучер Сафаров пеши роҳи ӯро гирифта натавонист. Рустам Ятимов пеш баромад, аммо монеъи зарбаи задаи Аббос Файзуллоев шуда натавонист. ту бошад аз назди Зӯри Ҷӯрабоев гузашта баъдан ба дарвоза ҳам ворид шуд. хуб, бинандагони гиромӣ, баъд аз он равише ки бозӣ дар қисми дуюм гирифт ба худ, дигар умеде ҳам баҳри натиҷаи мусбӣ барои мо боқӣ намонда истодааст.
قبل از آغاز دور مذکور بسیاری‌ها فکر می‌کردند که ممکن است بازی دیگر هم مساوی شود با اشتراک ترکمنستان و عمان. از این خاطر نتیجه مساوی به ما قانع کننده است در نبرد با ازبکستان. سفرов خطا می‌کند. ابراهیم خلیل‌یوردошев پرتافت توپ به سوی او. باز هم توپ رو ببینید مشکل بود اما فوتبالبازان ازبکستان به دست آورده ایستادند. ولی در بازی دیگر عمان توانست غلبه کند بر مقابل ترکمنستان و همین حالا در جدول آنلاین اکنون آنها در جای دوم هستند با 4 گل. ما با 2 امتیاز خود در زمینه سوم قرار میگیریم. ازبکستان در دو بازی اول گفتیم پیروزی به دست آورده بود. اگر امروز هم غلبه کند پس شماره نفوسش به 9 میرسد. استان اورونوف بازیگر شماره 11 وارد میدانش است. بابور عبدالخالقов رو هم برای ما اشاره کرده ایستادند که از میدان گرفتند و با جای او با رقم 25 حاجیمت ارکینов رو میدان برآمد. فوتبالباز دیگری که ترک میدان کرد این جسوربек یخشیبویف است. با جای جسوربek یخشیبویف با میدان استان اورونوف برآمد و با جای بابور عبدالخالقov حاجیمت ارکینov. وقتی در آغاز قسم دوم بعضی از فوتبالبازان هیئت اساسی ازبکستان با میدان برآمدند و علاوه بر این فشار زیاد شد، ما و شما دیدیم که رفتی بازی رو چگونه تغییر یافت و دسته ازبکستان زود به زدن گل‌های یکم و دوم خود موفق گردید. میخواستم بگم که یک قطار از فوتبالبازان ما در سالهای گوناگون در چمپیونات ازبکستان به نهایت در سطح عالی بازی کرده بودند. مخصوصا شورат جبارов، طاهیر مومینов، алишер تویچیев، اکمل خولماتов مهمتر از همه. و سالهای اخیر هم فوتبالبازان گوناگون کشورمان در چمپیونات ازبکستان بازی میکنند ولی نه همه آنها و بازیگران اساسی در باشگاه‌های خود تبدیل می‌شوند. مثل که احسان پنجشنبه رو بالاتر گفتیم. توانیم علیشیر جلیلov رو به خاطر آوریم که موسم گذشته در AGMK بود. زویر جورابویف، محمد جان رحیمov، همچیر سفرov، احتم نظرov، رستم سویرov و باز فوتبالبازان دیگرمان هستند که در حیاتی باشگاه گوناگون فوتبالی کشور ازبکستان بازی میکنند. در این بین دوران جان ارگاشف هم به حیث کاپیتان در حیاتی بنیادکار هنرنمایی کرده ایستاده است. در سالهای اخیر دفاعگر بسیار با مهارت به حساب میرود. قبلا او نفری بود که بیشتر از همه با پیرنهای تیم ملی کشور بازی گذرانیده بود، اما در چند وقت اخیر بیشتر میدونیم پتر شگرت او رو به حیاتی دسته جلب نمیکند. چند روز پیشتر از این یک خاطرات بسیار خوب رو قصه کرد برای مخلصان فوتبالی میهن نوریدین دورانوف، سابق فوتبالبازی دسته منتخب کشور. یعنی اکنون هم مثل فتح‌الله و چند نفر دیگر به دسته منتخب کشور تقریبا جلب نمیشوند. او به خاطر آورد آخرین تمرین‌های دسته استقلال رو در سال 2012 پیش از رقابت فینالی در جام پرزیدنتی کنفرانسیای فوتبالی آسیا. استقلال همون سال به فینال برآمده بود و او اشاره کرد که یک روز پیش از بازی بین نیکولا کوازویچ سرمربی همون وقته دسته استقلال و دوران ارگاشف ناراضگی به وجود آمد و حتی از تمرین بیرون کرد دفاعگر و سرمربی. یعنی سخنهای بلند و پست بین آنها بود. ولی در روز بازی به نزد خود دعوت کرده، میگوید هرچند از نگاه صفات‌های گیم انسانی مناسبت خوب بین آنها نیست، اما او صفات‌های فوتبالبازی دوران ارگاشف رو به اعتبار گرفته با او امکان می‌دهد تا در هیئت بازی کند و در بازی مهم در فینال اشتراک نماید. و در نهایت کار همون فینال چگونه خاتمه یافته بود شما خیلی خوب میدونید. دوران ارگاشف گل زد و استقلال غلبه کرد. یعنی من در نظر دارم بعضن وقت شاید همین مناسبت نه چندان خوبی بین خودی دو نفر خب با مربی و فوتبالبازان باشد، خب بین خودی فوتبالبازان یا دیگر عامل‌ها نباید تاثیر رسانند به انتخاب این یا آن فوتبالباز در حیاتی دسته.
аз ҳамин гуна бозиҳо, яъне рақобат бар муқобили дастаи нисбатан пурқувват ки ӯзбекистон айни замон ба қатори ҳамин гуна дастаҳои пурқувват дохил мешавад. сатҳи футболи моро нишон медиҳад. агар ба таърихи рақобатҳои байнихудии тоҷикистону ӯзбекистон назар андозем, дар гузашта мо 9 бозӣ доштем ва имрӯз рақобати даҳуми мо аст. дар 9 бозии қаблӣ 1 ғалаба, 3 мусовӣ ба қайд гирифта шудааст ва 5 бозии дигар ба фоидаи ӯзбекистон ҷамъбаст шудааст. аз ҷумла охирин рақобате ки мо бо ҳайати дастаи мунтахаби ӯзбекистон доштем, ин бозии рафиқона буд. моҳи сентябри соли 2020 ва дар шаҳри Тошканди ӯзбекистон дар ҳамон бозӣ дастаи мунтахаби ӯзбекистон 2-1 ғалаба карда буд. голи ягонаи моро Зоири Ҷурабоев ба ҳадаф расонда буд. он давра сармураббии дастаи мунтахаби мо Усмон Тошев, мутахассиси ӯзбек ба ҳисоб мерафт. ҳоло тағйиротҳо дар ҳайати дастаи мо ба назар мерасад. аз майдон гирифта мешавад Эҳсони Паншанбе, рақами 17 ва ба ҷои ба майдон мебарад рақами 9 Комрон Турсунов. ҳамчунин Парвизҷон Умарбоев ҳам майдонро тарк мекунад ва ба ҷои ӯ ба майдон баромада истодааст Холмурод Назаров, дифогаре ки болотар дар бораш ҳарф задем. нахустин даъвати ӯ ва нахустин иштирокаш дар ҳайати дастаи мунтахаби кишвар имрӯз дар бозӣ акнун дида мешавад. партофти навбатии тӯб ба дохили ҷаримагоҳ. боз як вазъияти хатарноки дигар ва бубинед чӣ гуна зарбаи гӯем бисёр ҳам хатарнок буд аз сӯи Остон Урунов. ҳатто ба мо муяссар нашуда истодааст ки инҷо дар мавҷи дуюми ҳуҷуме ки футболбозони дастаи мунтахаби ӯзбекистон ташкил мекунанд ба он халал расонем. ва боз ҳам як имконияти дигар барои дастаи ӯзбекистон. хело ҳам бетаваҷҷӯҳ ҳастанд бозигарони мо. доимо мавқеиятҳоро озод гузошта истоданд ва бубинед дар ин ҳолат акнун ба дифогар Алибек Давронов муяссар мешавад ки аз масофаи наздик ҷониби дарвозаи мо зарба занад. ва дар муборизаҳои гӯем 1-1 ҳам аксар вақт футболбозони мо баробар шуда наметавонанд бо футболбозони ҳариф. чун аз саҳифаҳои таърихии рақобатҳои байнихудии тоҷикистон ва ӯзбекистон ёдовар шудем, бояд бигӯям ки нахустин бозие ки бо иштироки тоҷикистону ӯзбекистон сурат гирифта буд 17 июни соли 1992 буд дар шаҳри Тошканд ва ҳамон бозӣ 2-2 мусовӣ хотима ёфта буд. ҳарду голи моро Муҳсин Муҳаммадиев ба ҳадаф расонд. баъдан бозии дуюми мо ҳам боз мусовӣ ҷамъбаст шуд 1-1. ин дафъа Валентин Шашков гол зад. ва баъд аз он инҷо ҳоло ҳуҷуми футболбозони дастаи ӯзбекистонро мебинем. зарба ва гол. хело ҳам афсӯс, шояд лозим буд дар дақиқаҳои поёнии рақобат хатти дифоъро пурра мустаҳкам карда баҳри роҳ надодан ба ҳуҷумҳои ҳариф талош кунем, аммо ин тавр нашуд. Ҳоҷимат Эркинов ба задани гол муваффақ мешавад. рости дар ҳамин гуна лаҳзаҳо шарҳ додани гӯем вазъиятҳои хатарноке ки бо иштироки футболбозони дастаи мунтахаби ӯзбекистон ба вуҷуд омада истодааст бисёр ҳам мушкил аст. бибинед аз паси дифогари мо фирор мекунад Ҳоҷимат Эркинов. партофти дақиқи тӯб ба самти ӯ. Аҳтам Назаров пурра мавқеъро дар ихтиёри ҳариф мегузорад. Зоири Ҷурабоев ҳарчанд талош мекунад, аммо қувваи ӯ басанда нест. ӯ ҳам хело хаста шуд. ва Ҳоҷимат Эркинов бозигаре ки аъзои дастаи Торпедои Москва аст, ҳоло 22 сол дорад. ба задани гол муваффақ шуд. барои Ҳоҷимат Эркинов ин сеюмин гол дар ҳайати дастаи ӯзбекистон аст.
хуб аз майдон гирифта мешавад бозигари шумораи 22 Дилшод Саитов ва ба ҷои ба майдон мебарояд Ҳоҷи Акбар Алиҷонов рақами 3. Ҳоҷи Акбар Алиҷонов бозигари дастаи Пахтакори Тошканд аст. ин 25-мин бозӣ барои ӯ ба ҳисоб меравад ки дар ҳисобаш 1 гол дорад. ва баъдан агар дар мавриди боз ҳам таърихи рақобатҳои солҳои баъдӣ назар андозем, пас мебинем ки дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 1996 ки дар як гурӯҳ Тоҷикистон Ӯзбекистон қарор доштанд ва ғолиби гурӯҳ мебоист ба ҷоми Осиё барояд. Тоҷикистон дар бозии якум дар шаҳри Душанбе 4-0 бори дигар ёдовар мешаванд. 4-0 Ӯзбекистонро мағлуб кард. ин бозӣ рӯзи 8 май соли 1996 сурат гирифта буд. Ҳаким Фузайлов дар дақиқаи сеюм аз пеналти гол зад, баъдан Алиёр Ашурмаҳмадов 2 гол зад ва дар дақиқаи 87 Арсен Аваков ҳисобро 4-0 кард. аммо дар бозии баъдӣ худи шумо хеле хуб медонед ки ин рақобат моҳи июни соли 1996 дар шаҳри Тошканди Ӯзбекистон сурат гирифта буд. чӣ гапу калочаве гирду атрофи он аст, аксари онҳо ҳақиқат ҳам доранд. бинандагони гиромӣ, ҳатто аз забони худи баъзе аз футболбозоне ки дар ҳамон рақобат иштирок карда буданд мо ин чизро шунидаем ки чӣ гуна як бозӣ гӯем аз қабл мувофиқа шуда гуфта мешавад. Ӯзбекистон дар бозии ҷавобӣ моро 5-0 мағлуб мекунад ва аз ҳисоби таносуби ҳамин голҳо онҳо ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё мебаранд. ҳоло ҳуҷуми навбатии дастаи Ӯзбекистонро мебинем. Файзуллоев ба қафо пас дода истодааст. бозигарони мо ҳадди ақал бояд кӯшиш кунанд ки пеши роҳи ҳуҷумҳои минбаъдаи ҳарифро ба пуррагӣ гирифта тавонанд. баъзан вақтан ҳам ин гуна хатоҳои бозигарони ҳариф ҳам ба фоидаи мо мешавад. Ҳоҷимат Эркинов инҷо тӯбро ба даст оварда натавонист. хуб, бозии ҷавобие ки болотар аз он ёдовар шудам дар вақти асосӣ 4-0 хотима ёфт ва ин маънои он дошт ки барои муайян кардани ғолиб экстра таймҳо таъин мешавад ва дар ҷараёни яке аз онҳо баъдан голи панҷумро Ӯзбекистон ба ҳадаф мерасонад. агар дар ҳамон рақобат мо гӯем бо тафовути нисбатан камтари голҳо мағлуб мешудем, пас имкон буд бори аввал Тоҷикистон дар таърихи давраи соҳиби истиқлолии худ ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё барояд, яъне дар соли 1996. аммо натиҷаи бозии якум ки 4-0 ба фоидаи мо буд, дар бозии ҷавобӣ мо бо сабабҳои барои мо шумо маълум ва он ишораҳое ки қаблан кардам, яъне бозӣ аз қабл мувофиқа шуда натавонистем натиҷаи мусбиро ба даст орем ва аз ҳуқуқи баромадан ба ҷоми Осиё барои бори аввал маҳрум шудем. богзашти солиёни зиёд инҷо офсайд аст. барои мо шумо саҳнаи такрориро пешниҳод мекунанд ки Остон Урунов дар ҳолати нобозӣ қарор дошт. богзашти солиёни зиёд ба мо муяссар шуд ба ҷоми Осиё бароем ва инам акнун мусобиқае аст ки моҳи январи соли 2024 дар кишвари Қатар баргузор мешавад. ҷоми Осиё 2023 ном дорад ба таври расмӣ ин мусобиқа. тағйироти охирин дар ҳайати дастаи мо аз курсии бозигарони эҳтиётӣ футболбози навбатие ки ба ҳайати дастаи мунтахаби кишвар ҷалб шуду то кунун боре ҳам бозӣ нагзаронида буд, имрӯз вориди майдон мешавад. барои мо шумо Одил Ахмедовро нишон дода истоданд, собиқ футболбози дастаи мунтахаби Ӯзбекистон. Манучер Ҷалилов аз майдон гирифта шуд ва ба ҷои ӯ ба майдон мебарояд бозигаре ки болотар дар борааш гуфтем, бо рақами 26 Мурод Али Ақназаров. ҳоло ӯ ҳамагӣ 18 сола аст, аъзои дастаи Анталияспори кишвари Туркия мебошад. ним муҳофизатгар вобаста ба мавқеи Агарбаҳодием. ӯ қаблан дар ҳайати дастаи мунтахаби наврасони кишвар дар як мусобиқаи байналмилалие ки дар Кореяи Ҷанубӣ сурат гирифта буд сафар кард дар синни соли бисёр наврасии худ. лаҳзае ки бозигари мо осеб гирифт, ҳоло барои мо шумо такроран пешниҳод мекунанд. бубинед бархурд бисёр ҷиддӣ буд дар ҳамин ҳолат.
ва Комрон Турсунов ишора карда истодааст ки ӯро иваз кардан лозим. бисёр лаҳзаи дилхарош воқеан муосиби ҷиддӣ гирифтааст футболбози мо баъд аз бархурд ба замин. ҳатто тавонем бигӯем ки андаке нигаронкунанда ҳам ҳаст осеби гирифтаи ӯ ҳамин лаҳзаҳо. шифои комилу оҷилро албатта орзумандем барои бозигари дастаи мунтахаби кишварамон дар ин ҳолат ки гуфтем зимни мубориза бо футболбози ҳариф бениҳоят осеби ҷиддӣ гирифт. бозигари мо Нуриддин Ҳамроқулов ҳоло бо ёрии шахсони масъул бо албатта занбар бардошта ӯро аз майдон берун карда истоданд. аз эҳтимол дур нест ки андаке шояд ба ҳолати беҳушӣ ҳам афтида бошад Нуриддин Ҳамроқулов. 6 дақиқа вақт илова шуд. вақти асосӣ дар ин байн бинандагони гиромӣ чӣ тавре мебинед хотима ёфтааст. Холмурод Назаров партофти тавили ту ба сӯи ӯ ва дар ин ҳолат акнун мебинем ки Комрон Турсунов барои ба даст овардани тӯб мубориза намебарад. саволҳо бениҳоят зиёд пайдо мешаванд ба кори истоди мураббиёни дастаи мунтахаби кишвар таҳти роҳбарии Петр Шегард. вақтҳои охир пеш аз ҳама дар бораи ҷалби футболбозон он тактика ва тарзу услуби бозие ки ӯ мегузорад. хуб ҷалб наштани чанд футболбози бо таҷриба ба ҳайати дастаи мунтахаби асосии кишварамон. ин саволҳое ҳастанд ки аксари онҳо беҷавоб боқӣ мемонанд ва ҳатто лаҳзае буданд саволҳои мушаххас дода шуд дар мавриди футболбозон, аммо доимо мебинем ки ҷавобҳои рӯшан ва дақиқ аз ҷониби сармураббии Петр Шегард пешниҳод намешавад. футболбозони дастаи мунтахаби Ӯзбекистон боз ҳам ба ҳуҷум гузашта истоданд. Сафаров, Амирбек Ҷурабоев, Комрон Турсунов, Ҷурабоев, Холмурод Назаров, Рустам Ятимов. тӯб дар майдон боқӣ мемонад. на инҷо акнун боз ҳам фишори футболбозони Ӯзбекистон ба назар мерасад ки онҳо тӯбро ба худ баргардонданд. боз як партофти дигар Элдор Шомуродов ва хело ҳам хуб дар ин ҳолат ҳаракат кард. Амирбек Ҷурабоев тавонист ки аз ӯ тӯбро бигирад. яке аз бозигарони дигаре ки дар рафти рақобати имрӯза нисбатан беҳтар ҳаракат кард дар маркази майдон, аммо ба ҳар ҳол дар умум агар бозии имрӯзаро баҳо диҳем махсусан қисми дуюм хело нигаронкунанда аст бо иштироки футболбозони дастаи мунтахаби кишварамон. баъдан дастаи мунтахаби Тоҷикистон агар боз ҳам ба саҳифаҳои таърихи рақобатҳои байни худи ин ду даста назар андозем, дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2004 бо ҳам рӯбарӯ шуданд. як бозӣ дар Тошканди Ӯзбекистон 10 ноябри соли 2003 мусовӣ 0-0 хотима ёфта буд ва бозии ҷавобӣ бо иштироки ин ду даста дар кишвари Тайланд сурат гирифт ва он ҷо Ӯзбекистон 4-1 ғалаба кард. голи ягонаи моро Пирмурод Бурҳонов ба ҳадаф расонда буд моҳи ноябри соли 2003. хуб сипас дастаи мунтахаби Тоҷикистон Ӯзбекистон дар марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳонии Бразилия 2014 бо ҳам рӯбарӯ шуданд. соли 2011 бозии 1-2 сентябр дар шаҳри Турсунзода гузашта буд. Ӯзбекистон 1-0 ғалаба кард. он ҷо хотиратон бошад пеналтии
Александр Гейнрихро дарвозабони мо Алишер Тушиев баргардонда буд ва баъдан бозии ҷавобӣ моҳи ноябри соли 2014 дар Узбекистон дар шаҳри Тошканд бо ҳисоби 3-0 ба фоидаи Узбекистон хотима ёфт ва охирин бозиро ман болотар ёдовар шудам ки бозии рафиқона буд. рӯзи 3 сентябри соли 2020 Узбекистон дар ҳамон бозӣ 2-1 ғалаба карда буд. имрӯз мо дар қисми якум пешсаф будем. Парвизҷон Умарбоев дар дақиқаи 13 моро ба пеш баровард аз вазъияти стандартӣ. аммо баъдан дар қисми дуюм вақте тағйиротҳо дар ҳайати Ӯзбекистон сурат гирифт, фишор зиёдтар шуд, бозигарони асосӣ ба майдон баромаданд, рафти бозӣ ба пуррагӣ ба фоидаи онҳо ҷараён гирифт. боз як гузариши дигар доварчӣ ишора мекунад. Пеналти. Ҳасан Акрамӣ ишора карда истодааст ки дигар бора қоидаи бозӣ аз сӯи футболбози мо вайрон мешавад. Манучер Сафаров ин дафъа ба хато роҳ медиҳад. хуб, бинандагони гиромӣ, бо вуҷуди он ки ман болотар гуфтам як қатор аз бозигарони ҳайати асосии Ӯзбекистон ба майдон баромаданд, аммо ин маънои онро надорад ки муқобили онҳо бозӣ кардан ғайриимкон аст ва ё ин ки пайваста ҳамин гуна хатоҳо бояд сурат гираду онҳо ҷониби дарвозаи мо аз канор, аз гӯем қалб, аз тамоми мавқеъҳо зарбаҳо зананд, вазъиятҳои хатарнокро ба вуҷуд оранд ва ду пеналти кор кунанд. Манучер Сафаров хато кард дар рақобат бо Остон Урунов, худи ҷабр дида акнун тайёрӣ мебинад барои иҷрои зарбаи пеналти. ин дафъа ҳам зарбаи задаи бозигарони Ӯзбекистон аз пеналти ба гол табдил меёбад. Остон Урунов гол зада истодааст. баъд аз ин натиҷа, баъд аз ин рақобат, футболбозони дастаи мунтахаби кишвар, ситоди мураббиён бояд якҷо нишинанду маслиҳат кунанд, суҳбат кунанд, ба хулоса оянд ки чаро ҳамин гуна хатоҳо сурат мегирад, чаро ин қадар мо сусту заиф бозӣ мекунем дар нимаи дуюм. ва бар замин ин нуктаро ҳам бояд бигӯям ки на ҳама бозигарони ҳайати Ӯзбекистон оло дар майдон ҳастанд. агар мо бар муқобили ҳайати омехтаи онҳо ин гуна бозӣ кунем, бар муқобили ҳайати асосияшон чӣ гуна бозӣ мекунем, он ҳадафҳое ки мо дар назди худ гузоштаем барои солҳои баъдӣ, бо он чӣ мешавад? чаро футболбозони мо дар миёни наврасону ҷавонон метавонанд бо ҳамсолони худ аз Ӯзбекистон баробар бозӣ кунанд, аммо синни соли калон наметавонад ин корро? ин саволҳое аст беҷавоб ва фикр дорам барои пайдо кардани ҷавобҳои мушаххас ба он шояд дар бозиҳои баъдӣ, дар рафти ҷамоатҳои таълиму тамринии баъдӣ истоди мунтахаби кишварамон таҳти роҳбарии Петр Шегард қарорҳои зарурӣ мебароранд. бисёр спос мекунам ки тӯли ин дад моро ҳамроҳӣ кардед. натиҷаи бозӣ умуман ба фоидаи мо нест, махсусан қисми дуюм 5 гол ба дарвозаи худ сар додем ва бо ҳамин умеди ҳатто мубориза бурдан барои нишони биринҷии ҷоми Кафа ки нахустин маротиба ин мусобиқа сурат мегирад барои мо барбод меравад. умум бо Қирғизистон барои ҷои сеюм мубориза мебаранд ва Ӯзбекистону Эрон барои медали тиллои ин мусобиқа ва ҷоми он талош хоҳанд кард. ин рақобатҳо рӯзи 20 июн дар шаҳри Тошканд дар варзишгоҳи Пахтакор ва Бунёдкор сурат мегирад. бисёр спос мекунам ки тӯли муддат моро ҳамроҳӣ кардед. дар назди микрофон Шораи Фаризӣ Муҳаммадамин буд. бо умеди муваффақияти дастаи мунтахаби кишварамон дар бозиҳои баъдӣ ба гузориши навбатӣ нуқта мегузорам. хайр. Thank you, coach. Thank you. Thank you, coach. Thank you for your cooperation.